оё мулоқоти аввалини моро дар хотир доред? Он гаҳ касе набуд ва мо ба шумо кӯмак расонидем. то ки бори аввал ба рафиқатон занг занед ва дар тӯли 5 сония салом бигӯед. ин оғози сафари якҷояи мо буд ва аз рӯзи аввал мо ваъда додем ки ҳамеша бо шумо мемонем. дар ҳаёти ҳар яки мо лаҳзаҳои хотирмон мавҷуданд ва мо ҳамеша мешитобем ки дар хушбахтии худ бо наздикон ва дӯстон ҳам шарик шавем. мо ҷузъи ҳаёти ҳаррӯзаи шумо гардидем. сидқан ва самимӣ бо шумо будем, ҳатто дар лаҳзаҳои бунёди оила. ҳам дар зиндагӣ ва ҳам дар кору фаъолият диққати лозима ва сари вақтии мо нисбати шумо қатъ намегардид. ба ҳар ҷое ки рафтед мо ҳамроҳи шумо будем. ҳатто дар ҷойҳои душворгузар мо намегузоштем ки худро танҳо ҳис кунед. мо эътимоди шуморо ҳамеша қадр мекардем ва мекунем. шабонарӯзӣ саъю кӯшиш менамоем ки ҳамеша дастгири шумо бошем. ба ҳар як қадами гузоштаи шумо мо ҷавобан якчанд қадам мегузоштем то ки боз ҳам наздиктар шавем. ҳама саъю кӯшиш, дастоварду муваффақиятҳои мо бо шарофати дастгирии шумост ва мо инро доимо қадр мекунем. мо 20 сол бо ҳам ҳастем ва аз ҳар вақта дида боз ҳам наздиктар шудем. тисел 20 сол бо шумо. тисел 20 сол бо шумо. хатлониаму суғду бадахшон дорам, водии пур аз ганҷ зарафшон дорам, хуҷанду ҳисору ғарм пайванди мананд, як модари ҷон Тоҷикистон дорам. дуруд бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони риштаи зебои велосипедронӣ, шуморо даъват мекунем ба тамошои идомаи сабқатҳо дар доираи чемпионати Осиё оид ба ин риштаи зебои варзиш ки Тоҷикистон макони баргузории он интихоб шудааст ва имрӯз рӯзи панҷуми баргузории рақобатҳост ки бонувон дар масофаи 111 километр бо ҳам сабқат мекунанд. нахуст биёед ба масири ҳаракати онҳо таваҷҷӯҳ кунем.
ҳамон тавре ки болотар дидед, масири ҳаракати варзишгарон имрӯз дар қиёс бо рӯзҳои қаблӣ каме дарозтар аст ва дар сабқатҳои имрӯза миёни бонувон ҳам ҷавонони то 23 сола ва ҳам бонувони якачин иштирок мекунанд. вазъи обу ҳаво имрӯз дар кишвар албатта мутадил арзёбӣ мешавад ва фикр дорам дар чунин вазъи обу ҳавои бисёр ҳам хуби баҳорӣ баргузор кардани чунин рақобатҳо ба ҳам бинандаҳо ва ҳам варзишгарон як рӯҳу фараҳи дигаре мебахшад. биёед бо иштирокчиён аз наздик шинос шавем. бинандагони гиромӣ, феҳристи умумии онҳо ҳоло пешниҳоди шумо мешавад. дар маҷмӯъ 40 нафар ба сабқатҳо мепардозанд. Аурти Бисва Самапти аз Бангладеш, Приятна Дели Аустиния аз Индонезия, Юника Гита Видя аз Индонезия, Моника Ҷад аз Ҳиндустон, Сумайя Яздонӣ аз Эрон, Мандана Деҳқон Маншадӣ аз Эрон, Даҳат Қадр аз Ироқ, Рината Султонова аз Қазоқистон, ҳамчунин Муҳаббат Умедҷонова аз Қазоқистон иштирок мекунанд ва дар баробари онҳо боз иштирокчиёни дигар мисли Фаина Потапова, Анжела Салавиёва аз кишвари Қазоқистон ҳастанд, Солонго Серенхам аз кишвари Муғулистон, Педарин Сомрат аз Таиланд, ҳамчунин ҳамроҳи ӯ Чанипорн Батрия ба ҳисоб меравад. аз Амороти Муттаҳидаи Араб Шайха Рашид аз кишвари Узбекистон ҳам иштирокчиён нисбатан бештар ҳастанд. миёни онҳо Нафосат Козиева, Маргарита Мисюрина, ҳамчунин Мадина Қаҳорова қарор доранд. дар баробари онҳо 4 варзишгар аз кишвари Ветнам, Тхи Тхет Нугуен, Тхи Тхи Нугуен, ҳамчунин Тхи Тхумай Нугуен ва Буй Тхи Син аз ин кишвар намояндагӣ мекунанд. Соҷида Сияҳиён ва Панти Гулипур аз кишвари Эрон дар қатори ин варзишгарон ҳастанд. умуман 40 нафаре ки болотар ишора кардам, бинандагони гиромӣ, дар якҷоягӣ рақобатҳоро шурӯъ мекунанд. яъне ин оғози умумӣ ё ба ислоҳ мастарт аст ки дар дигар риштаҳои варзиш ҳам дида мешавад. яъне мо агар дар рӯзҳои якум, дуюм ва сеюм оғози ҷудогонаи сабқатҳоро бо иштироки ин варзишгарон дида бошем, пас имрӯз дар якҷоягӣ онҳо ҳаракат хоҳанд кард. дар баробари иштирокчиёне ки имрӯз ҳастанд, бинандагони гиромӣ, варзишгари мо ҳам иштирок мекунад. бояд бигӯям ки Файзихон Суфиева дар қатори иштирокчиён имрӯз албатта номнавис шудааст ва фикр дорам мисли рӯзҳои гузашта мо метавонем ҳунарнамоии хуби варзишгаронро дар сабқатҳои имрӯза бубинем. албатта барои аксари онҳо ин таҷрибаи аввал аст ки дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд иштирок карда истодаанд ва хонохо як гӯем таҷрибаи хуберо дар чунин сатҳи баланд метавонанд онҳо аз худ кунанд. инак лаҳзаи оғоз ҳам фаро мерасад. таваҷҷӯҳи ҳамаро ба худ ҷалб карда истодааст инҷо сардовар ва баъд аз чанд лаҳза оғози сабқатҳои имрӯзаро бо иштироки 40 бону шоҳид мешавем ки воқеан ҳам интизор меравад бисёр ҳунарнамоии хубе нишон диҳанд. агар мо ба рӯзи гузаштаи сабқатҳо таваҷҷӯҳ кунем ва натиҷае ки мардон дар ҳамин масофа, хоса мардони ҷавони то 23 сола нишон доданд, аҳамият диҳем, пас он ҷо дастаи Қазоқистон ки гуфтем 3 нафар варзишгарон аз ин кишвар тавонистанд ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол кунанд. натиҷаи бисёр хуб нишон дод. 3 соату тақрибан 11 дақиқа сарф шуд барои ба хати марра расидани варзишгари якум ва баъдан боз ҳамин гуна тафовут бо дар назардошти иштироки варзишгарони дигар ҳам ба назар расидане каме бештар аз 3 соат вақт сарф карданд мардони ҷавони то 23 сола барои тай кардани ин масофа. шояд барои бонувон аз ин дида вақти бештар сарф шавад. инро ҳам бояд бигӯем ки одатан чӣ дар сабқатҳои риштаи велосипедӣ, чӣ дар риштаҳои дигар мо шоҳиди он мешавем ки чӣ гуна фарқ байни занону мардон назаррас аст. ба ин тартиб оғоз мешавад сабқатҳои имрӯза ба дарозии 111 километр. бонувони якачин ва бонувони ҷавони то 23 сола ба сабқатҳо пардохтанд ки теъдоди умумии иштирокчиён дар сабқатҳои имрӯза, бинандагони гиромӣ, дар маҷмӯъ 40 нафарро ташкил медиҳад. ва ин 40 нафар бонувон аз 12 кишвари
гуногун албатта бо ҳам сабқат мекунанд миёни онҳо варзишгарон аз ветнам, қазоқистон, ӯзбекистон, эрон, таиланд, индонезия, муғулистон, амороти муттаҳидаи араб, ҳиндустон, ироқ, бангладеш ва дастаи мизбон тоҷикистон қарор доранд. тадриҷан он варзишгароне ки таҷрибаи бештар доранд ва тайёрияшон ҳам беҳтар аст, ҳаракат мекунанд аз ибтидо ташаббусро ба дасти худ гиранд. ва бубинед оҳиста оҳиста онҳое ки муддаиён ҳастанд аз паҳлӯҳо гузашта ба пеш мераванд то ин ки аз ҳамин гурӯҳи асосӣ ба истилоҳи ин риштаи варзиш пилотон пеш гузаранд ва ҳамчун пешсаф ва муайянкунандаи идомаи сабқатҳо аз худ дарак диҳанд. бештари вақт ин гурӯҳи варзишгарон доимо муваффақ ҳам мешаванд, аммо имрӯз бояд бигӯям ки масофа бисёр тӯлонитар аст ва шояд боз дар идомаи сабқатҳо мо ҷойҳои худро иваз кардани ин варзишгаронро якҷо бубинем. 1.3 километри масофа инак сипарӣ мешаванд ва ҳоло варзишгарон аз хиёбони рӯдакии пойтахт ба кӯчаи Садриддин Айнӣ мегузаранд. аз паҳлӯи майдони устод Садриддин Айнӣ гузашта роҳ ҷониби албатта пойгоҳи сеюм давом хоҳанд дод. ҳамин ҳоло танҳо як варзишгари кишвари ӯзбекистон аз ҳамтимони худ каме пештар қарор дорад. варзишгарони дигари ӯзбек бошад, як қисмашон дар байн ва қисми дигарашон аз канор ҳоло ҳаракатро давом дода истоданд ва боз як нафари дигар бубинед ба қатори ҳамдастааш мехоҳад пайваст шавад. гуфта намонад ки дар ин риштаи варзиш бо нувон албатта тӯли солиёни зиёд аст ки бо ҳам дар сабқатҳои гуногун иштирок мекунанд ва таҷрибаи бисёр ғанӣ ҳам касб карданд дар шоҳроҳ. ишравре медонем инҷо омодагии баланди ҷисмонӣ ва тайёрии муттасил барои ҳар кадоме аз варзишгарон зарур меояд то ин ки ба натиҷаи мусбӣ умед банданд. дар охирин мусобиқае ки дар қаҳрамонии осиё сурат гирифт соли 2019 дар ҳамин ришта Ольга Забединская аз кишвари Ӯзбекистон тавонист соҳиби ҷойи аввал шавад. намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Наа Реум соҳиби ҷойи дуюм шуд ва Сумайя Яздонӣ аз кишвари Эрон натиҷаи сеюмро ба қайд гирифт. мо албатта иштироки Сумайя Яздониро дар сабқатҳои имсола дар қаҳрамонии осиё дидем, аммо натиҷаҳояш дар сабқатҳои инфиродӣ он қадар хуб набуданд. ва имрӯз ҳам аз кишвари Эрон чӣ тавре бебинем 5 нафар иштирок карда истоданд. миёни онҳо ному насаби Сумайя Яздонӣ ҳам ҳаст ки ҳоло дар баробари ҳамватанони дигараш талошу муборизаро давом дода истодааст. сеуним километри масофа инак сифарӣ шуд аз ҷониби варзишгарон ва аз гардиши
пойгоҳи сеюм онҳо боз ҳам тавассути кӯчаи устод Садриддин Айнӣ ҳаракати худро ҷониби хиёбони Рӯдакӣ албатта давом медиҳанд ва баъд аз он боз мо масири идомаи ҳаракати варзишгаронро якҷо бо шумо хоҳем дид. аллакай баъзе аз варзишгарон аз гурӯҳи асосӣ қафо ҳам мемонанд. дар баробари он ки баъзе аз пешсафонро мебинем, боз ногуфта намонад ки дар сабқатҳои пойгаи инфиродӣ дар шоҳроҳ одатан чунин ҳолатҳо ҳам дида мешавад ки баъзе аз варзишгарон аз гурӯҳи асосӣ ба истлоҳ аз пилотон қафо мемонанд ва ҳамзамон бо ин як қисм аз варзишгарон наметавонанд дар ҳамин масофаи таъиншударо ба пуррагӣ убур кунанд, мисле ки дар риштаҳои дигари варзиш ҳам баъзе вақт чунин ҳолатҳо дида мешавад ки сабабҳои гуногун албатта инҷо таъсир мерасонанд барои аз идомаи сабқатҳо берун шудани ин варзишгарон ё ба истлоҳ аз ҳамон қофила ё пилотон қафо мондану ҷудо шудани ин варзишгарон. ҳоло гурӯҳи варзишгарони эронӣ бубинед дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд, яке паси дигаре ва инак панҷгонаи онҳо тақрибан паҳлӯ ба паҳлӯ ҳаракат доранд ва аз паси онҳо боз варзишгарони кишвари Ӯзбекистон ҳам саф оростанд. کاری دستاوی هم بسیار مهم است در این گونه لحظه ها و خود شما هم بینندگان گرامی اگر اهمیت دهید میبینید که چگونه ورزشکارانی پیش صف در حالت هر کدام از این دسته ها یک یک به قفا نظر میاندازد و میبیند که چگونه هم دسته هایش حرکت کرده ایستادند. با پورگی یک نفر ورزشگر هم نمیتواند دویمو موقع پیشصفی را نگاه دارد به آن خاطر که اینجا وزش شمال و وضع آب و هوا خوب به تاثیر نمیماند. حالا نمایمی شهر عزیزمون دوشنبه بار دیگر برای ما و شما پیشنهاد می شود. در بهاران البته سرتاسر تاجیکستان خیلی تغییر می‌یابد و ما واقعا هم بار دیگر همین میشویم که چگونه زیبا و ملک دلکش است تاجیکستانی عزیز ما و شما. خب باز هم به خیابان رودکی اکنون گذاشتند ورزشگران و توسط خیابان مذکور حالا حرکت خود را آنها جانب محله چهارباغ دوام می‌دهند. اکنون از این نقطه که 57 کیلومتری مسافه را تشکیل می‌کند باید یادآور شوم که حرکت آنها تا به محله چهارباغ دوام می‌یابد و نگفته نماند که این عیناً همین گوییم میانه مسیر از نقطه‌ای که بالاتر اشاره کردیم تا به محله چهارباغ تقریباً همون راهی است که در روزهای اول ما شما دیده بودیم. و تا به محله چهارباغ وقتی میرسند ورزشگران مسافه طی کرده آنها 16 از 6 کیلومتر را تشکیل خواهند داد.
баргузор кардани қаҳрамонии осиёи ба велосипедронӣ дар кишвари азизамон албатта имкон медиҳад то барои солҳои баъдӣ боз ҳам иқдомҳои дигаре рӯи даст гирифта шавад ҷиҳати роҳандозӣ намудани мусобиқаҳои дигар оид ба ин риштаи варзиш аз ҷумла велосипедронии кӯҳӣ ва велосипедронӣ дар масири кӯтоҳ ё ба истилоҳ дар трек ва ҳамчунин барои барпо кардани мусобиқаҳои дигари сатҳи баланди осиёӣ ин чиз замина ва имкониятҳои хубро метавонад фароҳам орад. гуфта намонад ки дар рӯзҳои истиқбол аз ҷашни наврӯзи фархондапай ин дуюмин мусобиқаи байналмилалӣ аст ки тоҷикистон истиқбол мегирад. қаблан қаҳрамонии осиё оид ба кураш ҳам дар пойтахти кишварамон сурат гирифт ва ҳамчунин ман бояд ёдовар шавам ки ҷониби тоҷикистон пешниҳод кардааст албатта боз барои мизбонии мусобиқаҳои дигари сатҳи баланди осиёӣ ва фикр дорам таи солҳои оянда мо бевосита шоҳиди чунин рӯйдодҳои бузурги фараҳбахши варзишӣ ҳам хоҳем шуд. Инак 7 километри масофа убур мешавад аз ҷониби варзишгарон. инҷо тақрибан дар якҷоягӣ ҳамаи онҳо ҳаракат карда истоданд ва бо вуҷуди он ки гоҳ ногоҳ пешсафон иваз мешаванд, вале дар умум бигирем гурӯҳ дар якҷоягӣ ҳаракатро ҷониби хатти ниҳоии марра албатта давом медиҳад. ҳоло ҳатто бигӯем агар 10% масофаам убур нашудааст, пас хато нахоҳад буд. чизе болотар ишора кардам, имрӯз аз кишвари азизамон ҳам се намоянда дар сабқатҳо иштирок карда истоданд. миёни онҳо мутриба абдуҷалилова аст, таҳти рақами 41 сарчин шудааст. ана султон аманова таҳти рақами 38 ва ҳамчунин файзихон суфиева таҳти рақами 37 иштирок карда истодааст ки барои ҳар кадоме аз онҳо ин ҳам як таҷрибаи бисёр хуб ба ҳисоб меравад ҷиҳати боз ҳам беҳтар кардани натиҷаву нишондодҳои варзишиашон. ҳафту 18 километри масофа инак убур мешавад ва онҳо аз назди яке аз иншоотҳои бисёр хуб ва меъмурии пойтахти кишварамон чойхонаи маъруфи роҳат инак убур мекунанд. ҳамонтавре шумо болотар шоҳид шудед, аз паси варзишгарон инчунин гурӯҳи ёрирасонҳо ҳам дар автомобилҳои махсус ҳаракатро давом медиҳанд. аз ҳар як даста як автомобилӣ бо ҷойгир кардани намон дучархаҳои лозимӣ дар вақти агар ягон садама рух диҳад ё ягон ҳолатҳои дигар ки лозим бошад барои иваз кардани чархҳои велосипед ё ин ки ҳолатҳои дигари ғайриқобили пешгӯӣ, пас онҳо ба мадади варзишгарон меоянд ва дар зудтарин фурсат кӯмаки худро мерасонанд. аслан чунин ҳолатҳо дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ зиёд ҳам ба назар мерасад. баъзе вақт мебинем ки ҳамон мушкилиҳо аксари вақт бо чархҳо ба вуҷуд меоянд ва ҳамагӣ 15 сония кифоя аст то ин ки нафари масъул, яъне муҳандиси масъул ба кӯмаки ҳамдастааш омада чархи ӯро иваз кунад. аммо бо дар назар дошти рушди бесобиқаи ин риштаи варзиш таи солҳои охир чунин ҳолатҳо ҳам тадриҷан кам шуда истоданд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ.
ногуфта намонад ки имсол варзишгарони беҳтарини осиёиро сабқатҳои бозиҳои тобистонаи осиёӣ 2022 интизор аст дар шаҳри ханчжоуи ҷумҳурии мардумии чин. аслан ин мусобиқа моҳи сентябр сурат мегирад ва бояд бигӯям ки маҳз барпо кардани қаҳрамонии осиё дар тоҷикистон дар рӯзҳои охири моҳи март ин як марҳилаи бисёр хуби тайёрӣ ва интихоби варзишгарон барои дастаҳои мунтахаб барои сафарбар кардан ба ин мусобиқаи сатҳи баланди осиёӣ ба ҳисоб меравад. албатта варзишгарони кишварҳои осиё ҳоло дар қиёс бо намояндаҳои аврупо дар чемпионатҳои ҷаҳон ва ҳамчунин дар бозиҳои олимпӣ наметавонанд доимо дар қатори додталабони асосӣ бошанд. аммо ба ҳар ҳол дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд ки аксари варзишгарони осиёӣ иштирок мекунанд ин метавонад як дастоварди бисёр хуб ва арзанда бошад барои ҳар кадоме аз варзишгарон вақте онҳо дар чунин мусобиқаи байналмилалӣ мисли бозиҳои осиёӣ иштирок мекунанд. дар воқеъ ин нуктаро мураббиён ва худи варзишгароне ки дар сабқатҳо иштирок карда истоданд синни мусобиқаҳо қаблан иброз доштанд. 9.8 километри масофа инак убур шуда аз ҷониби варзишгарон. аз варзишгарони амороти муттаҳидаи араб ҳам бояд бигӯем ки имрӯз софия алсаёк ки дар сабқатҳои рӯзи сеюм тавониста буд натиҷаи бисёр хуберо ба қайд гирад иштирок карда истодааст. ин бону тавониста буд бо натиҷаи 37 дақиқаву 2 сония миёни бонувони то 23 сола дар масофаи 24 километр албатта натиҷаи сеюмро ба қайд гирад ва ҳамчунин дар баробари ӯ ҳамватанаш заҳро ҳусайн ҳоло дар сабқатҳо иштирок карда истодааст ва боз як намояндаи дигар шайха рашид ба ҳисоб меравад ки аз кишвари амороти муттаҳидаи араб аст, яъне 3 нафар варзишгарон ин тимро намояндагӣ мекунад. ҳамчунин аз нигоҳи теъдоди иштирокчиён яке аз тимҳои дигари гӯем дорои варзишгарони сершумор ветнам ба ҳисоб меравад ва дар умум 5 нафар варзишгарон аз ин кишвар ҳоло дар сабқатҳо иштирок карда истодаанд ки насаби 4 нафари онҳо бо нгуен шурӯъ мешавад. До 8 километри масофа инак убур шуд аз ҷониби варзишгарон ва ҳамин лаҳзаҳо ки тавре шумо ҳам мебинед онҳо аз назди донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Темур гузашта ҳаракатро ҷониби маҳаллаи Чорбоғ ҳамоно давом дода истодаанд. ин қисматиро каме мушкилиҳоро ба вуҷуд меорад ба он хотире ки каме баландӣ ҳам ҳаст дар пеш ва аллакай худи шумо дида истодед ки варзишгарон баъзеашон бевосита дар ҷойҳои худ нанишаста балки аз ҷои худ боло шуда мехоҳанд тавассути чунин ҳаракатҳо суратафзоӣ намоянд ва ҳарчи тезтару беҳтар албатта ҳамин баландии начандон зиёдро ҳоло убур кунанд. баъд аз ин албатта боз барояшон бо дар назар дошти нишебие ки дар пеш аст имконият фароҳам меояд суратафзоии худро аз ин ҳам бештар намоянд. мо дар сабқатҳое ки рӯзҳои қаблӣ сурат гирифт махсусан миёни бонувон агар аҳамият дода бошед бинандагони гиромӣ дидем ки чӣ гуна онҳо вақте масофаҳоро убур мекарданд сурати миёнаи ҳаракаташон ҳам албатта хуб буд. барои мисол бонувони то 23 сола вақте бо ҳам сабқат кардан он ҷо Янина Кускова аз Ӯзбекистон ҷои якумро гирифт ва Бота Батирбекова
сазовори ҷои дуюм шуд. ҳамчунин София Алсаёқ гуфтем натиҷаи сеюмро ба қайд гирифт. суръати миёнаи ҳаракати Янина Кускова каме бештар аз 42 километрро ташкил дод ва варзишгарони ҷойҳои дуюму сеюмро гирифта тақрибан 39 ва 38 километр дар 1 соат натиҷаҳоро ба қайд гирифтанд. яъне мутаносибан ҳамин гуна ҳолат барои онҳо буд ва онҳое ки миёни бонувони якачин иштирок карданд суръати миёнаи ҳаракати 6 нафари онҳо аз 40 километр дар 1 соат бештар буд ва ҳамзамон бо ин бояд ёдовар шавам ки албатта масофа он ҷо нисбатан кӯтоҳтар буд. аз ин хотир шояд суръат ҳам баландтар буд ба хотири оне ки варзишгарон хеле хуб медонистанд ки чӣ гуна дар ҳамин масофаи кӯтоҳ суръатафзоӣ кунанд ва кадом ҳолатҳо барояшон беҳтар аст ҳамин гуна натиҷаи баланди худро нишон диҳанд. аммо имрӯз чун масофа бисёр тӯлонӣ аст ба онҳо мушкил мешавад ҳамин гуна суръати баланди худро ба пуррагӣ нигоҳ доштан дар идомаи рақобатҳо. аз ин рӯ ман фикр дорам натиҷаи миёнаи ҳаракати варзишгарон суръати миёнаи онҳо албатта шояд ҳудуди 30 километр дар 1 соатро ҳам ташкил диҳад. аз эҳтимол дур нест ки чунин ҳолатро ҳам бубинем мошуд. ба қисми дигари шоҳро гузаштанд ҳамаи варзишгарон. шояд ин ҷо эҳсос мешавад ки каме вазиши буд камтар аст, аммо ба ҳар ҳол зуд аз як паҳлӯ ба паҳлӯи дигар гузашта ҳаракатро ҳамоно давом медиҳанд. сенздаҳу азда 6 километри масофа инак пушти сар мешавад. аз назди боғи устод Садриддин Айнӣ акнун гузашта варзишгарон ҳамоно ҳаракатро ҷониби маҳаллаи Чорбоғ давом дода истоданд. ногуфта намонад ки дар рӯзҳои аввал махсусан 3 рӯзи аввали сабқатҳо ки бештар варзишгарон баъд дар рӯзи 15 ва 24 километр сабқат карданд миёни ҳам, ин масир барои аксари онҳо шинос аст ва аксари худи ин бонувоне ки имрӯз дар сабқатҳо иштирок карданд дар рӯзҳои гузашта ҳам ҳунарнамои арзанда нишон дода буданд. на танҳо баъд аз ин акнун мо боз ҳам шояд каме тағйир ёфтани ҳаракати варзишгаронро бубинем. бале ҳамин тавр ҳам мешавад ва бубинед чӣ гуна суръатафзоии яку якбораи варзишгарони кишварҳои Қазоқистон ва Ӯзбекистон ҳамин ҳоло ба назар мерасад ва аз паси онҳо инчунин варзишгари бо таҷрибаи кишвари Эрон ҳам ҳаракатро давом дода истодааст ҳамин лаҳзаҳо. ва гурӯҳи пешсафон ҳамоно иборатанд аз варзишгарони ҳамин се кишвар. аз кишвари Ироқ танҳо як нафар аст, Даҳад Қадр, ва бояд бигӯям ки дар сабқатҳои инфиродӣ натиҷаи чандон баландро нишон надод Даҳад Қадр. ҳарчанд варзишгарони кишвари Муғулистон дар сабқатҳои даставӣ натиҷаи хубро ба қайд гирифтанд, аммо бештари вақт дар сабқатҳои инфиродӣ натиҷаҳои начандон хуб аз ҷониби онҳо ба назар мерасад ва имрӯз ҳам агар таваҷҷӯҳ кунем танҳо як нафар ҳоло
аз ин кишвар номнавис шудааст барои иштирок дар сабқатҳо солонго серенелхан. шаҳноза абдуллоев аз кишвари ӯзбекистон ва дар паҳлӯи ӯ инчунин нгуен тхи ким квонг аз ветнам. ин ду варзишгаре ҳастанд ки таҳти рақамҳои 46 ва 47 иштирок карда истоданд. чанд лаҳза пештар аз ин онҳо пешсаф буданд, вале инак аз онҳо бубинед чӣ гуна иштирокчиёни дигар ҳоло пеш мегузаранд. ва инак боз ҳам суръатафзоӣ ин гуна ҳолат бисёр зарур аст. баъзе вақт агар шумо сабқатҳои риштаи варзиши сабукро ҳам бубинед, бинандагони гиромӣ, он ҷо ҳастанд ҳамин гуна варзишгарони ҷудогонае ки ба ислоҳ онҳоро хуб нафароне медонанд ки махсус ҳамин корро мекунанд. яъне масофаҳои бисёр тӯлонӣ аст, барои мисол аз 5 километр бештар, ва онҷо баъзе вақт ҳамин гуна варзишгарон пайдо мешаванд ки дар ибтидо бениҳоят суръати баланд касб мекунанд ва шояд ҳудуди 2 километр ё 3 километри масофаро тай кунанд, аммо онҳо ҳаракат мекунанд ҳамин ба ислоҳ суръати баланди сабқатҳоро аз ибтидо таъмин кунанд ва аз паси онҳо варзишгарони дигар давиданро давом медиҳанд ва дар нуқтаҳои зарурӣ баъзан вақт мебинем ки баъдан онҳо аз идомаи сабқатҳо берун мешаванд ва роҳро мекушоянд барои онҳое ки то ба охир барои расидан ба хати марра талош мебарзанд. дар риштаи велосипедронӣ ҳам наметавонам бигӯям ки дақиқ ҳамин гуна аст, аммо баъзе вақт чунин суръатафзоиҳое ки мо шумо дида истодем аз ҷониби варзишгарони алоҳида, инам маънои онро дорад ки онҳо мехоҳанд ҳамин кори умумие ки ҳоло ҳаст, яъне дар маҷмӯъ тай кардани масофаи мазкур бо як суръати миёна ё суръати паст пеш наравад, балки тавассути чунин суръатафзоиҳои худ онҳо бозам имкон фароҳам меоранд барои варзишгарони дигар ки ҳаракаташонро давом диҳанд бо суръати баландтар ва ин суръати миёнаи ҳаракати умумиро барои ҳар кадоме аз ин варзишгарон бозам болотар мебаронанд. аз кишвари дигаре ки танҳо як нафар имрӯз дар сабқатҳо иштирок карда истодааст, намояндаи кишвари Ҳиндустонро месозад ёдовар шавем, Моника Ҷад. ин бонуро ҳам мо дар сабқатҳои қаблӣ дида будем. аз Индонезия 2 нафар, Делия Аустина Приятна ва Кита Видя Юника иштирок карда истодаанд имрӯз. ҳамчунин як нафар бону аз кишвари Бангладеш ҳам ҳаст, Аурти Висвасаматти. шонздаҳу азда 6 километри масофа инак убур шуда аз ҷониби варзишгарон. онҳо тавассути гардиши маҳаллаи Чорбоғ роҳ пеш мегиранд акнун ба кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ ва аз ин ҷо тавассути албатта гузаштан аз паҳлӯи маркази савдо ва хизматрасонии кӯшониён ҳаракати худро бояд то ба кӯчаи Саъдии Шерозӣ давом диҳанд. намояндаи кишвари Бангладеш ки болтар дар мавридаш гуфтем, Аурти Висвасаматти ҳоло ҳаракатро давом дода истодааст. каме қаффотар мемонад албатта аз иштирокчиёни дигар ӯ.
бозам таваҷҷӯҳи худро акнун ба ҳаракати гурӯҳи варзишгароне ки дар якҷоягӣ ҳоло талошро давом дода истоданд равона месозем ва инҷо чӣ тавре мебинед. Акнун бозам ҳамон гурӯҳи варзишгарони пешсаф ки аз Эрону Узбекистону Қазоқистон ҳастанд дар якҷоягӣ ҳаракати худро давом дода истоданд. Осим Акпейли варзишгари кишвари Қазоқистон чанд лаҳза пештар аз ин дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумо буд. ин бонуро мо дар сабқатҳои байни калонсолон аслан дидем. Дар сабқатҳо миёни ҷавонони то 23 сола ҳузур надошт. баъзе аз тағйиротҳо албатта ҳаст дар ҳайати дастаҳо, чун медонем ки сабқатҳо бо оғози аз ҳам ҷудо аз сабқатҳое ки дар шоҳроҳ доир мешаванд фарқ мекунанд ва интихоби мураббиён ҳам албатта инҷо муҳим аст ки киҳоро онҳо гӯем ҷудо мекунанд аз байни довталабони зиёд баҳри иштирок дар ин сабқатҳо. ва мураббиён албатта беҳтару хубтар медонанд ки киҳо арзандатар ҳастанд барои иштирок дар сабқатҳои инфиродӣ ба масофаҳои нисбатан кӯтоҳтар ва киҳо арзандатар ҳастанд барои иштирок дар сабқатҳо ба масофаҳои нисбатан тӯлонӣ. ва инҷо ҳамчунин интихоб албатта аз ҷониби онҳо сурат мегирад. Анасултон Аманова варзишгаре ки имрӯз кишварамонро дар сабқатҳо намояндагӣ карда истодааст, ӯ ҳам хело қафо мондааст аз гурӯҳи пешсафон ва инак танҳо 16,6 километри масофа аз ҷониби убур шуд, яъне аз гардиши маҳаллаи Чорбоғ тавассути хиёбони тавассути кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ ҳаракатро акнун бояд давом диҳад. 19,6 километри масофа убур шуд. нуқтаи навбатӣ ба қайдгирӣ назди албатта маркази савдо ва хизматрасонии кӯшониён буд барои варзишгарон ва инак онҳо тавассути кӯчаи мазкур ҳоло ҳаракатро боз ҳам давом медиҳад. лаҳза ба лаҳза мо ивазшавии пешсафонро ҳам мебинем, аммо ба ин чандон таваҷҷӯҳи зиёд кардан ҳам лозим нест, ба он хотире ки баъзе вақт айёрона ҳаракат мекунанд варзишгарони дар миёна ҳаракат карда истода, чун онҳо кӯшиш мекунанд ба ин роҳ албатта дар миёна вақте қарор мегиранд иҷозат надиҳанд ба оне ки гӯем қувваи зиёди худро сарф кунанд дар рафти масофаи тӯлонӣ ва кӯшиш мекунанд ҳамин мавқеи миёнаи худро ҳифз кунанд ва танҳо дар километрҳои охир мебинем ки ҳаракатҳои онҳо комилан ба таври дигар тағйир меёбад. вале ин ҷолиб аст албатта зуд суратафзоӣ кардану талоши аз ҳамдигар пеш гузаштан як гӯем рӯҳу илҳоми дигаре мебахшад ба ҳар кадоме аз варзишгарон, як ангезаи иловагӣ аст барои беҳтар албатта мубориза бурдан барои ба даст овардани ҷоиза. баъзе вақт чунин ҳолатро мо дар сабқатҳои имрӯз мебинем ва фикр дорам ин танҳо хоси як ё ду варзишгар нахоҳанд буд, яъне танҳо бо як ё ду нафари онҳо истисно намешавад, балки вақт биёяд ҳар кадоме аз ин варзишгарон кӯшиш мекунанд ҳамин минвол ҳаракат намоянд. бубинед вақте як ду нафар чунин корро анҷом медиҳанд, нафарони дигар ҳам аз паси онҳо пайваст мешаванду кӯшиш мекунанд ба ин тартиб ҳаракатро боз ҳам ҷоннок намоянд.
чанд лаҳза пештар аз ин пешсафиро Светлана Патшенко ба даст гирифт, варзишгари кишвари Қазоқистон. Ман бояд бигӯям ки миёни варзишгарони кишвари Қазоқистон Бота Батирбекова, Светлана Патшенко, Акпел Усим, Карина Абдураҳмонова ва ҳамчунин боз варзишгарони дигари бо таҷриба мисли Рината Султонова, Муҳаббат Умедҷонова, Фаина Потапова ва Анжела Соловьёва ҳастанд ки ҳар кадоме аз онҳо бештаре аз онҳо албатта дар сабқатҳои гузаштаи инфиродӣ миёни занони то 23 сола бо оғози аз ҳам ҷудо ба дарози 24 километр ва ҳамчунин ба масофаи мазкур дар сабқатҳои умумӣ байни бонувон иштирок карда буданд. 23,6 километри масофа инак убур шуд аз ҷониби варзишгарон. ногуфта намонад ки дарозии умумии масофаи мазкур агарчанде 111 километр аст, аммо бештари албатта километрҳои таъйин кардаи варзишгарон бевосита дар дохили пойтахти кишварамон сурат хоҳад гирифт ва танҳо як лаҳзае ки онҳо аз ҳудуди пойтахт берун мебаранд, ин ҳамон нуқтаи рафтан ҷониби шаҳри Бохтар аст, ҳамон масире ки албатта пойтахти кишварро бо маркази маъмурии вилояти Хатлон мепайвандад, аммо ба пуррагӣ дар он роҳ ҳаракати ин варзишгарон сурат нахоҳад гирифт, танҳо то ба наздики Фахробод ва аз он ҷо аз гардише ки ҳаст боз ҳам баръакс тавассути дарозаи ҷанубии пойтахт ҳаракатро онҳо боз давом хоҳанд дод. албатта бинандагони гиромӣ, ҳар як риштаи варзиш дар баробари оне ки басу ҷолибу диданӣ аст, боз нозикиҳои муайяни худро ҳам дорад ва фикр дорам таи он рӯзҳое ки шумо гузоришҳои мустақими моро аз ҷараёни сабқатҳои қаҳрамонии Осиё тамошо карда истодаед, бевосита ба ин риштаи зебо ва мафтункунандаи варзиш велосипедронӣ шавқу ҳавасатон бештар мешавад. Албатта ин муҳим аст барои насли наврас ва ҷавони кишварамон, чун бо бевосита барпо кардани чунин мусобиқаҳо меҳру ҳаваси онҳо барои машғул шудан ба ин намуди варзиш меафзояд ва имкон медиҳад барои солҳои баъдӣ бевосита аз миёни онҳое ки таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд ба ин риштаи варзиш, боз варзишгарони касбӣ ҳам ба воя расонида шаванд, чун муҳим аст албатта гӯем доштани чунин таҷриба, доштани чунин варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ин имкон медиҳад ҳатман онҳо дар миқёси Осиё ҳам ному нуфузи кишварамонро баланд баранд ва ҳам аз пешрафти муайяни ин ё он риштаи варзиш дар кишвар ба гӯем ҷаҳониён маълумоте дода бошанд. намои умумии шаҳр боз ҳам барои мову шумо пешниҳод мегардад. Инак аз назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт гузашта истодаанд варзишгарон. худи шумо ҳам мебинед ки чӣ гуна лаҳзаҳои зебои ҳаракати онҳо пешниҳоди мову шумо шуда истодааст ва дар баробари ин бояд бигӯям ки ҳоло ҳаракати худро варзишгарон давом дода истодаанд ҷониби хиёбони Саъдии Шерозӣ ва баъдан боз нуқтаи баргашти онҳо
тавассути ҳамин кӯча сурат мегирад ва дар идомаи сабқатҳо онҳо боз ба майдони албатта Неъмат Қарабоев ҳам гузашта ҳаракатро боз давом хоҳанд дод. ва инак боз ҳам таваҷҷӯҳи мо ба ҳаракатҳои ҳамватанамон Анасултон Аманова аст ки инак аз паси гурӯҳи асосӣ албатта тавассути кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ ҳаракатҳои худро давом медиҳад. каме қафо ҳам мемонад, аммо муҳим ин ки ӯ ҳамин гуна иродаву ҷуръати худро то ба охир нигоҳ дорад. акнун таваҷҷӯҳи худро боз ҳам ба ҳаракати гурӯҳи асосии варзишгарон ки имрӯз дар сабқатҳо якҷо бо ҳам ҳаракат доранд равона месозем. ба чӣ тавре мебинед, инак онҳо аз буриши кӯчаҳои Саъдии Шерозӣ ва Неъмат Қарабоев ҳаракати худро ҷониби дарвозаи ҷанубии пойтахт давом дода истодаанд. ҳамин лаҳзаҳо варзишгарони кишвари Қазоқистон ва Ӯзбекистон ҳоло пешсафанд ва бубинед маслиҳату машварати ду бонуи пешсаф дар ҳайати Қазоқистон ҳам ба назар мерасад ки шояд тактикаи идомаи сабқатҳоро байни ҳам албатта маслиҳат карда истоданд. гуфта намонад ки пеш аз оғози рақобатҳо албатта мураббиён чӣ гуна ҳаракат карданро барои варзишгарон меомӯзонанд, дастури супоришҳои хусаи худро медиҳанд, вале баъзе вақт дар рафти ҳаракат ҳолатҳои ҷудогона ва муайяне пайдо мешавад ки хоҳ нохоҳ машварати алоҳидаро ҳам талаб мекунад, вале барои ин вақти зиёдро сарф кардан лозим нест. варзишгарон метавонанд ба паҳлӯи якдигар омада суханҳои заруриро ба якдигар бигӯянд ва ба ин тартиб боз ҳаракати худро ҷониби мақсади муайян гардида давом диҳанд. албатта аз ҳайати Қазоқистон ки дар сабқатҳо миёни бонувон рӯзи гузашта он қадар натиҷаи баланд нишон надоданд, имрӯз дар кишварашон натиҷаи нисбатан беҳтарро интизор ҳастанд. ман ёдовар мешавам ки дирӯз дар рақобатҳо миёни бонувони Наврас намояндаи кишвари Ӯзбекистон пирӯзӣ ба даст овард. София Каримова ва ду варзишгари кишвари Қазоқистон Алина Спирина ва Дарья Казакбай ҷойҳои дуюму сеюмро гирифтанд. ҳамчунин дирӯз дар сабқатҳо миёни наврасон варзишгарони кишвари Қазоқистон аз намояндаҳои Ӯзбекистон қафо монданд ва дар баробари ин дар сабқатҳо миёни ҷавонони то 23 сола бошад бевосита се варзишгар аз Қазоқистон қаҳрамон шуданд. агар рӯзҳои гузаштаро ба хотир орем, пас онҷо дар сабқатҳои инфиродӣ дар алоҳидагӣ бонувони қазоқ албатта натиҷаашон хубтар буд. аз ҷумла Рината Султонова тавонист
дар масофаи 24 километр бо натиҷаи 33 дақиқаву 24 сония аввалин шуда ба хати марра расад. вале Бота Батирбекова танҳо ҷои дуюмро гирифт дар сабқатҳо миёни бонувони то 23 сола ва ӯ аз Янина Кускова аз кишвари Узбекистон тафом буд. аслан дар сабқатҳои феълии Осиё ки Тоҷикистон макони баргузории он аст, маҳз ҳамин варзишгарони ду кишвар яъне Қазоқистон ва Узбекистон бештар бо ҳам талош карда истоданд баҳри муайян кардани беҳтаринҳо. варзишгари кишвари Бангладеш Аур Тибисва Самапти инак ӯ ҳам аз гардиши кӯчаи Саъдии Шерозӣ ва кӯчаи Неъмат Қарабоев мепайвандад ва ҳаракати худро давом медиҳад. 28 километри масофа аз ҷониби ӯ ҳам убур шуд. варзишгари мо ҳам ҳоло албатта ҳаракатро ҳамоно давом дода истодааст. Ана Султон Аманова ва инак ӯ агар каме дигар талош кунад, фикр дорам ба варзишгари кишвари Бангладеш Бисва Самапти Аурти ҳам наздик шуданаш мумкин аст. гурӯҳи асосии варзишгарон ки дар якҷояги тақрибан ҳаракат карда истоданд, ҳоло наздик меоянд ба маркази савдо ва хизматрасонии Саховат ва баъдан боз ҳаракати худро онҳо давом хоҳанд дод. ин нуқта тибқи намон масофаи таъин гардида аллакай барои варзишгарон 34,3 километри масофаро дақиқан муайян мекунад ки онҳо убур карданд. каме дигар албатта боқӣ мондааст барои убур кардани ин масофа ҳам барои варзишгарон. тақрибан 1 соат шуд ки варзишгарон бевосита дар роҳ ҳастанд. албатта ҳоло суръати миёнаи ҳаракати онҳо метавонад ҳудуди 40 километр дар 1 соатро ҳам ташкил диҳад дар соати якум. вале ногуфта намонад ки инҷо нисбатан ҳоло қувваҳо бештар ҳастанд барои варзишгарон ва хоҳ нохоҳ баъдан хастагӣ эҳсос мешавад ва каму беш барои онҳо мушкилӣ ҳам дар километрҳои баъдӣ вақте масофаи нисбатан тӯлонитарро тай кардан лозим аст пеш меояд. чун дар пахши мустақим қарор дорем, бинандагони азиз, ман ёдовар мешавам ки гурӯҳи бузурги ҳамкорони мо аз шабакаҳои телевизионӣ барои инъикоси пурраи ин сабқатҳо албатта ҷалб шуданд ва мо ба қадри зарурӣ талош карда истодаем то ҳамаи лаҳзаи ҳаракати варзишгаронро аз ибтидо то интиҳо пешниҳоди шумо кунем. агар мабодо дар баъзе аз ҳолатҳо мушкилиҳои техникӣ пайдо шаванд, аз шумо қаблан узр мепурсем, вале бевосита ҳаракат хоҳем кард ки имрӯз ҳам мисли рӯзҳои гузашта ба пуррагии ҷараёни сабқатҳои риштаи велосипедрониро манзури шумо кунем.
ин риштаи варзиш албатта маҳбубияти хос дорад миёни сокинони кишварҳои гуногуни олам ва яке аз риштаҳои бисёр оммавӣ ва дастрас барои ҳамагонам ҳаст. чандон гӯем маблағи зиёд ҳам сарф кардан лозим нест барои машғул шудан ба ин намуди варзиш ва одатан аксаран мо шумо медонем ки хурду ҷавон бевосита имкон доранд ба ин риштаи варзиш танҳо бо харидорӣ намудани як велосипеди оддӣ машғул шаванд. ба ҳар ҳол аз иштирок дар сабқатҳои гуногун ҳоло онҳо канортар мемонанд, вале қатъи назар аз ин бояд бигӯям ки аллакай қадамҳои нахустини худро онҳо бо ин восита метавонанд барои машғул шудан ба ин намуди варзиш гузоранд. ва агар боз майлу рағбаташон пайдо мешавад, баъдан хоҳем дид ки ба таври касбӣ онҳо ба ин риштаи варзиш машғул шуданро метавонанд оғоз намоянд. ба ҳамзамон бо ин месозад ёдовар шавам ки шурӯъ аз давраи эҳёшавии бозиҳои тобистонаи олимпия нест аз соли 1896 ки дигар бора дар Афина бозиҳои олимпӣ сурат гирифт. риштаи велосипедронӣ яке аз он риштаҳои варзише буд ки то имрӯз тақрибан бетанаффус шомили барномаи бозиҳои олимпӣ аст. танҳо дар соли 1912 доир нашуд рақобатҳо дар ин ришта дар бозиҳои олимпӣ ва боқӣ монда дар ҳама солҳо мо сабқатҳои гуногунро дар бозиҳои олимпӣ мебинем. ҳамчунин шурӯъ аз соли 1988 аз олимпиадае ки дар Сеул сурат гирифт дар пойтахти Кореяи Ҷанубӣ мо шоҳиди сабқатҳо миёни бонувон ҳам шудем. яке аз донишмандони бузурги асри гузашта Альберт Эйнштейни нотакрор қайд мекунад ки ҳаёт ин мисли рондани велосипед аст. барои нигоҳ доштани тавозун ё баробарӣ ту бояд ҳаракат намоӣ. воқеан ҳам аз ин дида таърифи беҳтару писандидари ҳамагонро дар бораи велосипедронӣ пайдо кардан мушкил ва ин риштаи варзиш бо вуҷуди оне ки мо шумо мебинем таи солҳои охир рушди бесобиқаи худро дар кишварҳои гуногун пайдо кард. ҳамоно яке аз варзишҳое ҳаст ки таваҷҷӯҳ аз ҷониби аксари сокинон хеле хуб ба назар мерасад ва онҳо ҳам бо майлу рағбати зиёд бевосита кӯшиш мекунанд ба ин риштаи варзиш машғул шаванд. ҳамин лаҳзаҳо бояд бигӯям ки дар баробари он ки варзишкарон ҳамроҳи худ об ва нӯшокиҳои дигари нерӯбахш доранд, инчунин боз маводҳои дигари хӯрока низ дар барои онҳо ҳаст ва ин имкон медиҳад то гӯем витаминҳои заруриро қабул кунанд ва ин нерӯи ғизоӣ иловагӣ мебахшад ба як қувваи иловагӣ мебахшад албатта ба ин варзишкарон ва онҳо ба ин тартиб ҳаракати худро боз ҳам ҷонноктар карда давом медиҳанд. ва инам албатта иҷозат дода шудааст, яъне ягон мамнуният дар ин замина дида намешавад. Маргарита Мисюрина чанд лаҳза пештар аз ин барои мо шумо нишон дода шуд. ҳоло дар қатори пешсафон аст ва аз ҳамон нуқтаи оғоз то ҳоло агар шумо аҳамият дода бошед, аксари варзишкарони пешсаф ё аз ҳайати Ӯзбекистон буданд, ё аз ҳайати Қазоқистон ва баъзе вақт аз ҳайати дастаи Эрон.
аз байни варзишгарони эронӣ аз ҳама нафари ботаҷриба Сумайя Яздонӣ аст, ки болотар дар мавридаш гуфтем. Ӯ дар қаҳрамонии гузаштаи Осиё дар ҳамин масофа тавониста буд, яктараш дар ҳамин бахш албатта тавониста буд сазоварҷӯи сеюм шавад ва медали биринҷиро ба гардан овехта буд ӯ. Ва имрӯз дар баробари ӯ ҳамчунин ҳамватанонаш ҳам иштирок карда истоданд. Райҳон Дориён Хотунӣ бо ҳамроҳии Мандана Маншади Деҳқон, Осим Акбейл варзишгари кишвари Қазоқистон боз ҳам дар маркази таваҷҷӯҳи мост. ва ҳамчунин ду варзишгари дигари кишвари Эрон, ки имрӯз дар қатори ҳамватанони дигарашон иштирок карда истоданд. Яке Соҷида Сиёҳиён ва дигаре Пантиё Гулипур ҳастанд, ки мутаносибан таҳти рақамҳои 30 ва 31 дар феҳристи умумӣ номнавис шудаанд. гурӯҳи асосии варзишгарони Нак аз дарвозаи ҷанубии пойтахт гузашта ҳаракатро тавассути шоҳроҳи Душанбе Бухтар давом дода истоданд ва 41 километри масофа ҳамин лаҳзаҳо аз ҷониби онҳо убур шуд. Ногуфта намонад, ки таҷдиди роҳи мошингарди Душанбе Бухтар ҳанӯз соли 2018 албатта оғоз шуда буд ва дар як муддати бисёр кӯтоҳ читавре мебинем ин роҳе, ки бисёр муҳим аст барои кишварамон, пурра таъмиру таҷдид шуд. Аллакай ду марҳилаи он пурра сохта ба истифода дода шуд ва сокинони кишвар аз он ба таври зарурӣ албатта истифода бурда истоданд ва бубинед дар қатори гӯем бевосита роҳи мошингард будан ҳамчунин имрӯз мо имкон пайдо мекунем, ки чунин мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалӣ, ки бевосита дар шоҳроҳҳо сурат мегиранд, онро мизбонӣ карда як қисме аз чунин роҳҳои навбунёди ҳудуди кишварро барои баргузор кардани онҳо албатта ҳамчун иншооти зарурӣ пешниҳод кунем ва дар воқеъ ин пешниҳодҳо ҳам бисёр хуб ва сари вақти қабул карда шуда аз ҷониби дастандаркорон, кумитаи ташкилоти баргузории ин мусобиқа ва худи варзишгарон ҳам вақте ҳаракат мекунанд барояшон ҳеҷ монеае пеш намеояд, балки бисёр роҳату гӯем оромона ҳаракатро ҳам давом медиҳанд, чун роҳ албатта бо сифати бениҳоят хуб ва баланд дар ҳамин муддати солҳои гузашта сохта ба истифода дода шуд. дирӯз, имрӯз ва ҳамчунин паго сабқатҳое, ки сурат мегиранд, як қисме аз онҳо маҳз тавассути ҳамин шоҳроҳ сипарӣ мешаванд ва басо хубам ҳаст, ки дар чунин роҳҳои беҳтарину замонавӣ, ки онҳо пайвандгари албатта нуқтаҳои гуногуни кишварамон ҳастанд, ин варзишгарон имкон пайдо карданд ҳамин гуна ҳунарнамоии волои худро дар мусобиқаи сатҳи баланди осиёӣ доир кунанд.
дар бештарин масофа ки инак бинандагони гиромӣ варзишгарон тай карда истоданд, дар якҷоягӣ ҳаракати онҳо ба назар мерасад. Албатта одатан чунин ҳолат доимо дар сабқатҳои ин риштаи варзиш дида мешавад ва танҳо баъдан тадриҷан вақте нисфи масофа убур мегардад аз ҷониби варзишгарон мо мебинем ки каму беш фарқ байни он гурӯҳи варзишгарон ки нисбатан гӯем таҷрибаи ғанӣ доранд барои ба даст овардани натиҷаҳои баланд ва омодагиашон ҳам беҳтар аст дар қиёс бо варзишгарони дигар ки каму беш заифтар ҳастанд ва гӯем тайёрияшон чандон хуб нест сурат мегирад ва ҳамин ҷудоӣ баъдан албатта боз онҳоро ба ду гурӯҳи нисбатан фарқкунанда тақсим мекунад ки гурӯҳи аввал ҳарчанд шуморашон зиёд нест аммо довталабон ба ҳисоб хоҳанд рафт ва гурӯҳи баъдӣ ҳамчун пелотон албатта аз қафо таъқибро кӯшиш мекунанд давом диҳанд. каме инҷо боз ҳам баландие дар пеш аст барои варзишгарон ва табиист дар ин гуна мавридҳо онҳо кӯшиш мекунанд бо суратафзоии худ дар оғоз имкон пайдо кунанд барои беҳтар ва тезтар убур кардани ҳамин масофа. гоҳ ногоҳ мо ба пеш ҳаракат кардани варзишгаронро дида истодаем. инҷо аз канори рост яке аз варзишгарони кишвари ӯзбекистон ҳоло ҳаракат мекунад ки ба пеш гузарад. мано гуфта намонад ки аксари варзишгарони дигари тими ӯзбекистон ҳамин ҳоло хело қафо монданд ва аз паси варзишгарони дигар ҳаракатро давом дода истоданд ба истиснои танҳо як нафаре ки ҳоло дар қатори пешсафон мавқеъ касб кардааст. чун сухан дар мавриди шоҳроҳи душанбе бохта рафт, бояд ёдовар шавам ки санаи 29 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи якум ва дуюми роҳи мошингарди дорои аҳамияти байналмилалии душанбе бохтаро ки беш аз 75 километрро ташкил медиҳад пас аз таҷдиду навсозӣ мавриди истифода қарор доданд ва иттилоъ дода шуд ки марҳилаи аввали ин лоиҳа 33.2 километрро дар бар гирифта дар натиҷаи амалӣ гаштани он роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида шуд ва паҳнои роҳ ҳам аз 16 метре ки қаблан буд хело васеъ гардида то ба 25 метрро дар баъзе аз нуқтаҳо ташкил медиҳад. варзишгари кишвари ветнам мебошад. ман болотар ишора кардам ки варзишгарони ин кишвар мазалат инҷо варзишгари кишвари Индонезия барои мо шумо акнун нишон дода шуда истодааст. ӯ таҳти рақами 4 сарчин шудааст. Делия Аустиния Приятна нугӯен Ким Куонг бошад, таҳти рақами 47 албатта дар сабқатҳо сарчин шудааст ки гуфтем аз кишвари Ветнам мебошад. ҳоло баъдан боз ба лаҳзаи ҳаракати ӯ ҳам таваҷҷӯҳ хоҳем кард. бибинед ки варзишгарони дигар ҳам хело суръаташонро баланд карданд ва инак ба намояндаи кишвари Индонезия акнун баробар мешаванд. дар ин риштаи варзиш муҳимтар ин албатта ҷузъе ки барои варзишгарон лозим аст ин ҳамон омодагии хуби ҷисмонии онҳо ва мушакҳои баданашон аст. махсусан мушакҳои пое ки ҳаракатҳои зиёд бо пой дида мешавад. мано гуфта намонад ки миёни риштаҳои гуногуни варзиши дастрас барои ҳамагон велосипедронӣ яке аз он риштаҳои варзише аст ки бар саломатии инсон албатта фоидаи бениҳоят зиёд дорад.
машғул шудан бо ин риштаи варзиш имкон медиҳад ки барои беҳтар кардани солимии худ бе сарфи албатта давову нерӯи зиёде варзишгарон фоидаи бештаре ба даст оранд ва ҳамзамон бо ин бо велосипед албатта метавон бештари вақт ба сайру сайёҳат баромад байни он маконҳои гӯем фароғатӣ ки берун аз ҳудуди шаҳр бошанд ва он ҷо баъзе вақт ҳатто агар ҳаракати нақлиёт ҳам имконпазир набошад барои мисол ба баландиҳои начандон тӯлонӣ ва он ҷое ки имкони чандон гӯем зиёди ҳаракати нақлиётҳо нест бо велосипед ба осонӣ ин корро метавон анҷом дод 50 километри масофа инак убур мешавад аз ҷониби варзишгарон ва ногуфта намонад ки дар риштаи велосипедронӣ бахшҳои гуногун ҳаст ҳам сабқатҳо дар шоҳроҳ ки ин ҷо сабқатҳои гурӯҳӣ ва инфиродӣ сурат мегиранд хуб боз сабқатҳо дар масири кӯтоҳ ё ба истлоҳ трек ки он ҷо суръатафзоии баланд ҳаст ва ҳамчунин спринти dastavӣ сабқатҳои инфиродии таъқибӣ миёни варзишгарон сурат мегирад боз бахшҳои дигар мисли медисон скерч омниум кейрин ва ғайраҳо ба назар мерасанд хуб инчунин гурӯҳи дигари бахши калонии сабқатҳои велосипедрониро велокросс ташкил мекунад агар дар мавриди қаҳрамонҳои қаблии осиё дар ин риштаи варзиш ҳарф занем пас месозад ёдовар шавем ки бинандагони гиромӣ шурӯъ аз соли 1999 дар қаҳрамонии осиё дар ин ришта бонувон барои муайян кардани беҳтарин варзишгар бо ҳам талош мекунанд ва дар аввалин қаҳрамонии осиё намояндаи кишвари ҷопон миҳо оки тавониста буд ки натиҷаи якумро нишон диҳад янг лимей аз ҷумҳурии мардумии чин ҷои дуюмро ишғол кард ва акеми моримото аз ҷопон сазовори ҷои сеюм шуд ва тӯли солҳои гузашта шурӯъ аз соли 2001 бетанаффус албатта сабқатҳои қаҳрамонии осиё то соли 2019 сурат гирифт ва баъдан солҳои 2020 ва 2021 бо сабабҳои барои мо шумо маълум яъне бемории ҳамагири ковид сабқатҳои қаҳрамонии осиё сурат нагирифтанд дар риштаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ ва баъд аз танаффуси дусолина дигар бора чӣ тавре мебинед ҳоло мусобиқаи қаҳрамонии осиё барпо шуда истодааст ва ин маротиб тоҷикистони азизи мо макони баргузории ин мусобиқа интихоб шуд аз
иштирокчиёни дигари солҳои қаблӣ агар бозам ёдовар шавем, пас месазад пешсафии варзишгарони ҷумҳурии мардумии Чин, Кореяи Ҷанубӣ, Ветнам ва кишвари Тайпеи Чинро ёдовар шавам. Махсусан намояндаҳои кишвари Тайпеи Чин як давраи муайян дар оғози даҳсолаи дуюми асри 21 бениҳоят фаъол буданд ва миёни онҳо махсусан Сяо Мэй Ю тавонист 4 маротиба пайдарҳам дар ҳамин ришта, яъне дар сабқатҳо дар шоҳроҳ ки дар рӯзии умумӣ доимо беш аз 100 километрро ташкил медод, унвони қаҳрамониро ба даст овард. 4 дафъа пайдарҳам шуруъ аз соли 2011 то ба соли 2014 ин гуна натиҷаҳо буданд. баъдан ҳамватани ӯ Хуанг Тинг Йинг тавонист ин ҳамватани номиашро ноком кунад ва Сяоми Ю танҳо ҷои дуюмро гирифт дар соли 2015. соли 2016 бошад На А Реум аз Кореяи Ҷанубӣ сазовори ҷои якум шуд. соли 2017 варзишгар аз кишвари Ҳонг-Конг Ян Син Ю сазовори ҷои якум шуд. соли 2018 бошад Нугуен Тхи Пхат варзишгари Ветнам ҷои якумро ишғол кард. ва соли 2019 болотар читавра ишора кардам Ольга Забелинская аз кишвари Узбекистон сазовори ҷои якум шуд. На А Реум аз Кореяи Ҷанубӣ ки гуфтем дар соли 2016 қаҳрамон шуда буд, натиҷаи дуюмро ба қайд гирифт. ва варзишгар аз кишвари Эрон Сумайя Яздунӣ натиҷаи сеюмро дар соли 2019 нишон дода буд ва сазовори медали биринҷӣ шуд. таи солҳои охир чӣ тавре мебинед ҷопониҳо дар қатори пешсафон камтар ҷо мегиранд. аз ибтидо маҳз варзишгарони ҷопону Кореяи Ҷанубӣ пешсаф буданд миёни бонувон дар ин ришта, аммо вақтҳои охир каме ташаббусро аз даст дода истодаанд намояндаҳои ин ду кишвари пешрафтаи осиёӣ. хуб, дар пеш боз ҳам каме баландӣ аст барои варзишгарон. намояндаҳои кишвари Узбекистон ҳоло дар якҷоягӣ кӯшиш карда истодаанд мавқеи пешсафиро нигоҳ доранд. Янина Кускова таҳти рақами 44 ки дар феҳристи умумӣ сабти ном шудааст ва ҳамчунин аз паси ӯ боз намояндаи кишвари Қазоқистон ҳам ҳаракат доранд. хело заифтар шуд албатта ҳаракати варзишгарон. худи шумо ҳам ин чизро дида истодаед бинандагони гиромӣ. албатта дар пеш каме баландие ки ҳаст, хонохо ин чиз боиси чунин ҳолат мегардад. баландии ақбаи Фахробод албатта чандон зиёд нест ва
ломас ҳаракати варзишгарон барои тай кардани ин баландии таъиншуда ҷараён дорад. мано гуфта намонад ки баъд аз ин боз нуқтаи баргашт тибқи масири муқарраршуда боз ҳам аз паҳлӯи дигари ҳамин шоҳроҳ мегузарад ва онҷо барои варзишгарон боз ҳам осонтар хоҳад буд, чун аз ин ба баъд каме нишебӣ ҳаст ва онҳо имкон пайдо мекунанд суръатафзоии худро боз ҳам баландтар кунанд. намояндаи кишвари Қазоқистон ҳоло дар бораи масофаи таъин гардида барои сабқатҳои имрӯз бояд ман ёдовар шавам ки бинандагони гиромӣ ҳангоми баргашт ба назди бинои сирки давлатӣ аллакай масофаи умумии тай кардаи варзишгарон ба 94,1 километр баробар хоҳад буд. аммо ҳоло чӣ тавре мебинед барои фатҳи ағбаи Тахробот ҳаракати худро варзишгарон давом дода истоданд. болотар ҳамон тавре ки ишора кардем бинандагони гиромӣ гурӯҳи варзишгарон дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд ва инҷо тафовуте ҳам ба назар намерасад. ин то ҷое албатта барои варзишгарони пешсаф метавонад дар анҷоми кор каме мушкилиҳоро ҳам пеш орад, аммо бонувон ҳамон тавре мебинем суръати чандон баландро касб накарданд дар қиёс бо рӯзҳои гузашта. агар масофаи тай кардаи онҳоро ҳатто бо нишондиҳоди варзишгарони наврас ҳам муқоиса кунем, пас мебинем ки натиҷаи имрӯзаи бонувон андаке сустар аст, ба он хотире ки суръати миёнаи ҳаракаташон ҳамоно чандон баланд ба ҳисоб намеравад. ва аксари он бонувоне ки имрӯз сабқатҳоро оғоз карданд дар якҷоягӣ ҳоло ҳам ҳаракатро давом дода истоданд. ногуфта намонад ки имрӯз аз 12 кумитаҳои миллии олимпии осиёӣ 40 нафар варзишгарон ба сабқатҳо пардохтанд ва дастаҳои пешсаф албатта тимҳои Эрон, Қазоқистон, Таиланд, Узбекистон, Ветнам ба ҳисоб мераванд ки бештар албатта маҳз аз ин дастаҳо ҳам иштирокчиён ҳастанд ва ҳам таҷрибаи онҳо дар сабқатҳои гуногуни байналмилалӣ хело хуб ба назар мерасад. ва чӣ тавре мебинед дар миёни пешсафон мо доимо зуд мавқеҳои худро иваз кардани варзишгарони кишварҳои Қазоқистону Эрон ва Таиланду Ветнам шуда истодаем. ин ҳолат албатта аз ҷараёни оғози ҳамин мусобиқа ба назар мерасад ва ҳамзамон бо ин иштирокчиён аз кишвари Узбекистонро ҳам месозад. ёдовар шавем ки имрӯз онҳо кӯшиш карда истоданд ба таври назаррас барои ноил шудан ба натиҷаҳои зарурӣ мубориза баранд. аз ин ҳамсоя кишвар ҳам дар сабқатҳои имрӯза теъдоди бисёр зиёди иштирокчиён албатта ҳузур доранд ва яке аз онҳо аллакай дар сабқатҳои сипаришуда тавонист ба натиҷаҳои бисёр хубу арзандае ноил шавад. аз ҷумла ин Янина Кускова буд ки дар рӯзҳои гузашта аллакай 2 медалро тавонист ба гардан овезад дар сабқатҳое ки ӯ бевосита худ иштирок кард. варзишгарони мо ҳам албатта дар қатори иштирокчиёни имрӯза ҳастанд, аммо ҳамон тавре ки мебинем хело қафо мондаанд. онҳо дар баробари намояндаи кишвари Бангладеш, як варзишгар аз кишвари Индонезия ва ҳамчунин иштирокчии дигар аз кишвари Ҳиндустон, маҳз ин гурӯҳи варзишгарон ки нисбатан камтаҷриба ҳастанд, хело қафо монданд аз қофилаи асосии гурӯҳи варзишгароне ки ҳоло якҷо бо ҳам ҳаракат карда истоданд. барои шумо ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ сабқатҳо дар мусобиқаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ аз ду бахш иборат аст. яъне бахши сабқатҳо бо вақти оғозашон аз ҳам ҷудо, яъне фарқкунанда бо тафовути 1 дақиқа аз якдигар рақобатҳоро шурӯъ мекунанд ва ҳамзамон бо ин сабқатҳои дигар бо иштироки бонувон ё мардон фарқаш нест, албатта бо гӯем
оғози якҷоя ё ба ислоҳ мастарт аст ки ҳамаи иштирокчиёне ки номнавис шуданд дар масофаи мазкур ҳаракат мекунанд ки дар якҷоягӣ сабқатҳоро оғоз кунанд ва ногуфта намонад ки бештари вақт мо ин гуна сабқатҳои инфиродӣ дар шоҳроҳ ё пойгаи инфиродӣ дар шоҳроҳ мегӯем ки хонохоҳ дар қиёс бо риштаи дигаре ки болотар ишора кардем вижагиҳои муайяни худро ҳам дорад. ногуфта намонад ки ин риштаи велосипедронӣ ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил аст. ҳанӯз аз соли 1984 оид ба ин ришта сабқатҳо дар бозиҳои олимпӣ сурат мегирад ва дар соли 1984 аввалин нафаре ки қаҳрамон шуда буд Кони Карпентер аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико албатта ба ҳисоб мерафт ва тӯли солҳои баъдӣ варзишгарон аз Нидерланд, аз Австралия, аз кишвари Фаронса, Британияи Кабир ва боз ҳам кишвари Нидерланд тавониста буданд пирӯзиҳои худро ба даст оранд ва дар охирин олимпиадаи сипаришуда дар соли гузашта ки бинобар сабаби албатта ковид як сол ба таъхир афтод олимпиадаи Токио 2020 мо ғайриинтизор пирӯзии намояндаи кишвари Австриyaро дидем ки ӯ тавонист масофаи бисёр тӯлонии таъиншударо бо сарбаландӣ тай кунад. Ана Кейзенхофер натиҷаи якумро ба қайд гирифт бо нишон додани 3 соату 52 дақиқаву 45 сония. ногуфта намонад ки масофаи таъиншуда барои варзишгарони бону бениҳоят тӯлонӣ буд, вале тавонистанд ҳамин иштироки худро бо чунин натиҷаи баланд ҷамъбаст кунанд ва дар баробари ӯ инчунин намояндаи кишвари Нидерланд Анна Майк ван Флютен ҷои дуюмро гирифт ва намояндаи кишвари Италия Элиза Лонго Барини соҳиби нишони биринҷии сабқатҳои мазкур шуд. дар миқёси Осиё ҳам албатта ҳамасола сабқатҳои қоравӣ сурат мегиранд ва дар соли 2019 ки бори охир варзишгарони ин ришта бо ҳам талош карданд, Ольга Забелинская аз кишвари Ӯзбекистон натиҷаи якумро ба қайд гирифта буд. Наа Реум аз Кореяи Ҷанубӣ сазовори медали нуқра шуд ва Сумайя Яздонӣ ки имрӯз дар ҳайати тими Эрон дар сабқатҳо иштирок карда истодааст сазовори медали биринҷӣ шудааст. ногуфта намонад ки имрӯз Сумайя Яздонӣ дар сабқатҳо таҳти рақами 7 албатта ба феҳристи иштирокчиён дохил шудааст ва имрӯз ҳунарнамоии ӯро мо шоҳид шуда истодаем. ҳоло суратафзои варзишгари кишвари Эрон ба назар мерасад. хело ҳам бо сурати баланд акнун ба пешрафта истодааст бонуе ки болотар ишора кардем ва аз паси ӯ иштирокчиёни дигар ҳам ҳоло ҳаракатро боз бо шиддати баланд ба роҳ мемонанд. албатта будани ин гуна варзишгарон ҳам бисёр муҳим аст ва маҳз онҳо муайян мекунанд ҳамин суръати баланди сабқатро дар ин гуна ҷодаҳои мушкилгузар. баломадан ба баландӣ хонохо мушкилиҳои худро дорад ва инҷо бояд ҳамин гуна ҳолатҳое бошад ки як таҳрикдиҳанда бошад барои варзишгарон, як гӯем онҳоро водор кунад ки тавонанд ҳамин бо як нерӯи хастагинопазири худ ҳаракатро бо суръаттар чобукона сӯи мақсади ба роҳ мондаашон давом диҳанд. дар миқёси Осиё чӣ тавре болотар ишора кардем, қаҳрамониҳои ин бахш шурӯъ аз соли 1999 албатта сурат мегирад ва аз байни иштирокчиёни дигар ки қаблан дар Осиё тавонистааст натиҷаи бисёр хуберо ба қайд гирад, Нгуен Хитхат аз кишвари Ветнам аст ки имрӯз ҳоло дар миёни иштирокчиён ҳаст, яъне қаҳрамони Осиё дар соли 2018 намояндаи кишвари Ветнам ва ҳамчунин варзишгаре ки соли 2019 тавониста буд соҳиби медали биринҷӣ шавад. Сумайя Яздонӣ имрӯз дар сабқатҳо иштирок карда истоданд. Сумайя Яздонӣ албатта аз Эрон аст ва бубинед дар баробари онҳо боз иштирокчиёни дигари бисёр бо таҷриба аз кишвари Қазоқистон, аз Таиланд, хуб аз дигар дастаҳо ҳузур доранд. метавон гуфт ки варзишгарони беҳтарини ин ришта дар миқёси Осиё имрӯз аксарашон албатта ташриф оварданд барои иштирок дар сабқатҳои дар доираи мусобиқаи ки албатта Тоҷикистонро мизбонӣ карда истодааст. мо мебинем ин бисёр хуб аст
ки беҳтаринҳои ин ришта албатта ҷамъ омаданд ва бо ҳузури онҳо албатта рақобатҳо боз ҳам ҷолибу диданӣ ва пуршиддаттар сурат мегирад. баъд аз баромадан аз дарвозаи ҷанубии пойтахт ҳаракати варзишгарон албатта тавассути шоҳроҳи Душанбе Бохтар то ба ағбаи Фахробод идома меёбад ва аз он ҷо гардише ки албатта муқаррар шудааст, сипас боз баръакс тавассути ҳамин шоҳроҳ ҳаракати худро варзишгарон давом медиҳанд. инак акнун навбат ба варзишгари кишвари Қазоқистон расид, ки бисёр бо сурати баланд ҳаракатро ба роҳ монд ва аз паси ӯ бубинед иштирокчиёни дигар ҳам тадриҷан фаъол шуда истоданд. хуб инҷо ба нуқтаи гардишие ки болотар ишора кардем наздик шуданд варзишгарони бону ва ҳамакнун баъд аз гардише ки ҳаст мо шумо боз ҳаракати онҳоро якҷо хоҳем дид. ба таври васеъ албатта имкони гӯем дар ин гардиш ҳаракат кардан барои варзишгарон буд ва ногуфта намонад ки қисми бештари роҳро қаблан чӣ тавре шумо ҳам дидед варзишгарон бо гӯем ҳаракат ба сӯи баландӣ ба ҳамон ағбае ки болотар ишора кардем пушти сар намуданд. Аммо аз ин ба баъд каму беш нишебӣ аст ва ин имкон медиҳад ҳатто суръати варзишгарон аз он ҳаракате ки қаблан доштанд боз ҳам бештар шавад. бо вуҷуди он ки болотар дар мавриди рушди бесобиқаи ин риштаи варзиш дар кишвари Қазоқистон ишораҳо кардам, аммо варзишгарони ин кишвар дар миқёси Осиё ҳоло унвони қаҳрамониро ба даст наовардаанд миёни бонуон албатта дар сабқатҳои риштаи пойгаи инфиродӣ дар шоҳроҳ ва танҳо ягона нафаре ки қаблан натиҷаҳои мусбит дошт Наталья Стефанская ба ҳисоб меравад. ӯ соли 2009 соҳиби нишони биринҷӣ шуд ва соли 2010 бошад сазовори нишони нуқра гардид. аммо медали тиллоро токунун аз миёни варзишгарони кишвари Қазоқистон дар сабқатҳои қоравии ин бахш касе ба даст наовардааст. имрӯз теъдоди иштирокчиён чӣ тавре гуфтем бениҳоят зиёд аст ва аксари онҳо довталабон ҳам ҳастанд. аз тими Қазоқистон барои мисол Рината Султонова натиҷаи бисёр хуб дорад, Муҳаббат Умедҷонова, Фаина Потапова, Анжела Соловьёва ва дар баробари онҳо инчунин Акпел Осим, Светлана Паченко, Бота Батирбекова довталабони бисёр арзанда ҳам ба ҳисоб мераванд. Но гуфта намонад ки мо болотар ҳамон тавре ишора кардем, имрӯз сабқатҳоро бонувоне ки дар зергурӯҳи ҷавонони то 23 сола ҳастанд ва бонувони гӯем синни солашон аз он боло дар якҷоягӣ оғоз карданд. аммо вақте ба хати марра расидани онҳо натиҷаҳои ҳар кадоме аз ин варзишгарон бо дар назардошти намон синну соли иштирокашон дар алоҳидагӣ ҳисоб карда мешавад. фарз кардем агар як варзишгаре ки миёни ҷавонони то 23 сола аст имрӯз дар сабқатҳо ҳарчанд аввали нишна ба хати марра ҳам расад, аммо натиҷаи ӯ ҳамчун натиҷаи беҳтарин байни варзишгарони ҷавони то 23 сола ба қайд гирифта мешавад ва барои варзишгари баъдие ки ҳатто ба хати марра омада мерасад, агар ӯ аз нигоҳи гӯем ҳамон маҳдудияти синни солие ки болотар ишора кардем аз ҷавонон синни солаш болотар бошад, пас ӯ қаҳрамони сабқатҳо миёни бонувон дар ин ришта хоҳад буд. яке аз фаъолтарин иштирокчиён дар рӯзҳои қаблӣ чӣ тавре мо шоҳид шудем, боз як варзишгари дигари кишвари Қазоқистон Светлана Паченко буд. ӯ ҳамроҳи Бота Батирбекова ва ҳамчунин иштирокчии дигар аз кишвари Қазоқистон Рината Султонова ва Муҳаббат Умедҷонова ҳоло хело фаъолона дар сабқатҳо иштирок карда истоданд.
он мушкилиҳое ки болотар дар мавридашон ишора карда будем ҳангоми эҳтимолияти баромадан ба баландиҳо сипарӣ шуд барои варзишгарон ва баъдан аз ин ба баъд дар шоҳроҳ боз ҳам имконияти беҳтару хубтари ҳаракат кардан барои онҳо фароҳам меояд. гурӯҳ ҳоло чандон гӯем байнашон фарқ дида намешавад. Тақрибан дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. Албатта баъзе аз варзишгарони ҷудогона метавонанд баъзе вақт бо чунин сурат афзоиҳои худ аз гурӯҳи умумӣ кӯшиши фирор намуданро кунанд, аммо чӣ тавре мебинед ин гӯем он қадар ба назар намоён нест ва ҳоло масофа боз ҳам хело зиёд боқӣ мемонад. Аз ин хотир ҳар кадоме аз ин варзишгарон талош мекунанд ки дар якҷоягӣ ҳамин аксари масофаро тай кунанд ва танҳо дар чанд километри охир баъзе вақт мо мебинем ки чунин фарқҳои назаррас метавонад баъдан ба вуҷуд ояд. яке аз варзишгарони кишвари Индонезия имрӯз хело фаъол аст дар қиёс бо ҳамватани дигараш ва инам Делия Аустиния Приятна мебошад. Ногуфта намонад ки ба фарқ аз Гита Видя Юника ӯ хело ҳам ҳунарнамои хуб нишон дода истодааст. Гита Видя Юника бошад чандон гӯем иштирокаш назаррас нест. Танҳо ду нафар аз Индонезия ҳастанд, вале маълум аст ки Делия Аустиния Приятна ҳам омодагиаш ва ҳам иштирокаш хело беҳтару хубтар ба назар мерасад. он ҳама тайёриҳо ва омодагиҳои зиёде ки дар тӯли солиёни зиёд доштанд варзишгарон, натиҷааш маҳз дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланди осиёӣ маълум мешавад, муайян мешавад ва ҳатман варзишгарон ҳам талош мекунанд барои беҳтару хубтар ҷамъбаст кардани чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо тамоми нерӯ ва имконияте ки доранд мубориза баранд. бо вуҷуди он ки болотар ишора кардам сурати ҳаракати бонувон каме заифтар аст, аммо дар баъзе аз лаҳзаҳо бинандагони гиромӣ худи шумо ҳам ин чизро метавонед дуруст пай баред, махсусан лаҳзаҳое ки аз ин ё он баландии муайян поин мефароянд. Варзишгарон сурати онҳо метавонад ҳатто то ба 80 км дар як соат ҳам боло шавад, албатта ба таври истисно чанд нафари онҳо. лек дар умум бигирем сурати баландтарини сабқатҳое ки албатта дар шоҳроҳ ба қайд гирифта шудааст ҳудуди 58 км дар як соат сурати гӯем баландтарин арзёбӣ мешавад. Аммо дар рӯзи рақобатҳои қаблӣ агар мо ба сабқатҳое ки бо иштироки мардон ва бонувон буданд таваҷҷӯҳ кунем, нишондиҳандаҳои мардон тақрибан ҳудуди 50 км дар як соат буд ва аз бонувон бошад 40 км дар як соат. ин албатта нишондиҳандаи он гурӯҳи варзишгароне ҳастанд ки аслан пешсаф мебошанд ва таҷрибаи ғанӣ доранд. боқимондаҳо натиҷаашон аз ин хело пасттарам буд.
аз 40 нафаре ки имрӯз сабқатҳоро дар якҷоягӣ оғоз карданд, ҳудуди 25 нафари онҳо ҳоло муборизаро баҳри қаҳрамони давом дода истоданд. Як қисме аз варзишгарони дигар чӣ тавре болотар барои мо шумо нишон дода шуд, хело қафо монда истоданд ва мутаассифона миёни онҳо албатта варзишгарони мо дида мешаванд, ки дар умум имрӯз аз Тоҷикистон дар сабқатҳо аз рӯи он маълумотое ки дар сурат ҷаласаи расмӣ пешниҳоди мо шуд, 3 нафар бонувон иштирок карда истоданд. умедвор мешавем, ки бонувони мо пеши аз ҳама бо иштирок дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд таҷрибаи худро бештар мекунанд ва меомӯзанд, ки чӣ гуна сабқат кардан лозим аст, чӣ гуна тайёрӣ дидан дар кор аст барои иштирок дар чунин сатҳи баланд ва чӣ гуна натиҷаҳоро беҳтар кардан мумкин аст. хуб, аз канори чап чӣ тавре мебинед, яке аз варзишгарони кишвари Ӯзбекистон хело бо суръати баланд ҳоло ҳаракатро давом дода истодааст ва намои умумии майдонҳои кишоварзие, ки дар ҳудуди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон аст, барои мо шумо ҳамин ҳоло нишон дода мешавад. Ин ноҳия бо парвариши меваҳои беҳтарин ва аз ҷумла ангур хело ном баровардааст. Ногуфта намонад, ки яке аз ноҳияи бузурги кишоварзии кишвар ҳам ба ҳисоб меравад ва ҳамин ҳоло бозам майдонҳои боғу инчунин тогзори ноҳияи мазкур барои мо шумо пешниҳод мешавад ва воқеан ҳам намои умумии он бисёр мафтункунанда ва зебо аст. сол ба сол дар баробари рушди соҳаҳои дигар, соҳаи кишоварзӣ, ки яке аз соҳаҳои муҳимтарин ва асосӣ ҳам дар кишварамон ба ҳисоб меравад, ба таври зарури пеш рафта истодааст ва бунёди чунин роҳҳо албатта ки пайвандгари минтақаҳои гуногуни кишвар ҳастанд ва гӯем дараҷаи ин роҳҳо аз категорияҳои поёнтаре ки қаблан буданд ба категорияҳои баландтари байналмилалӣ бароварда шуданаш имкон медиҳад, ки ба яке аз кишварҳои хуби транзитӣ дар миқёси Осиё табдил ёбад Тоҷикистон ва ин робитаҳои моро бо кишварҳои Осиёи ҷанубу ғарбӣ ва ҳамчунин кишварҳои дaqtarш Осиёи ҷанубу шарқӣ ва ҳамчунин кишварҳои дигари собиқи шӯравӣ ва инчунин ба қисми кишварҳои халиҷи Форс бозам беҳтару хубтар хоҳад кард. албатта будани чунин робитаҳо бозам боиси гӯем рушди соҳаҳои дигар мешавад ва ин худ барои сокинони кишвар фароҳам омадани ҷойҳои нави корӣ ва машғул шудан ба гӯем соҳаҳои дигари муфид ба ҳисоб меравад. дар ин замина воқеан иқдоми бунёди роҳҳо, ки яке аз стратегияҳои муҳими Тоҷикистон ҳам ҳаст, кӯмаки арзандаи худро расонида истодааст ва аллакай мо дар ин замина дида истодаем, ки чӣ гуна он роҳҳое, ки қаблан албатта бунёд шуда буданд, вале тӯли солиёни зиёд таъмири асосиро ҳатто надида буданд, пурра аз нав таъмиру таҷдид шуда истоданд ва қисми зиёде аз ин роҳҳо аз нав бунёд шуда истоданд, ки ин албатта шоистаи таҳсини офарин хондан аст ва дар баробари ин албатта чунин шарту шароити замонавӣ аз нигоҳи инфрасохтори зербиноӣ барои ҳар як кишвар бениҳоят муҳим барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ албатта дониста мешавад. дар идомаи рӯзи мазкур сабқатҳо мо шуморо бо иштироки мардон интизор аст, бинандагони гиромӣ, ва он ҷо онҳо ба дарозии 175 километр бо ҳам мубориза мебаранд. ин нуктаро ҳам месозад шарҳ диҳам, ки сабқатҳои миёни бонувон 111 километр аст, миёни мардон бошад 175 километр ва худи шумо чӣ тавре дида истодед, фарқ 64 километрро ташкил мекунад. ҳамин 64 километри боқимонда ҳам аксараш дар шоҳроҳи душанбе бохтар сипарӣ мешавад ва ин маротиб аз ағбаи Фахробод не мардон, балки бевосита аз деҳаи Ачи ноҳияи Хуросон ҳаракаташон албатта ба самти нуқтаи баргашт оғоз мегардад. фикр дорам он ҷо ҳам мо як муборизаи бисёр хубу диданиро бо иштироки мардон хоҳем дид. ба ҳар ҳол умедворкунанда аст, ки рӯзи панҷуми баргузории сабқатҳо, ки аслан ду риштаи бисёр муҳим, сабқатҳо дар шоҳроҳ миёни мардон ва занон сурат гирифтаанаш дар нақша буд,
метавонад ҳамчун як лаҳзаҳои ҷолибу ҳассос ва муҳимтарин дар анамин чанд рӯзи баргузории рақобатҳо ба ҳисоб равад. Сумайя Яздонӣ дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумост. Бонуе ки болотар дар мавридаш хело ҳарф задем, таъриф тавсиф ҳам кардем. Воқеан ҳам арзанда аст, натиҷаҳои бисёр хуб дорад, на танҳо дар гӯем иштирок дар қаҳрамонии Осиё, балки дар бозиҳои осиёӣ ҳам Сумайя Яздонӣ ҳамроҳи ҳамтимонаш ҳунарнамои бисёр хубе доштум. Ман тими Эрон дар сабқатҳои риштаи велосипедронӣ дар доираи бозиҳои осиёӣ ҳам натиҷаҳои бисёр арзанда ва мусбиро доимо ба қайд мегирад. ва таи солҳои охир ҳамин гуна натиҷаҳоро мо аз варзишгарони Қазоқистону Узбекистон ҳам мебинем. албатта баъзе аз кишварҳои дигари пешсаф мисли Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷопон дар ин бахш яъне миёни занон варзишгарони худро сафарбар накарданд. Агар онҳо ҳам мешуданд, пас бовар кунед як сабқатҳои бисёр хубу диданӣ ва пуршиддатро боз миёни бонувон ҳам медидем. ва хонохо будани боз варзишгарони дигари дорои таҷрибаи калон таҳрикдиҳанда хоҳад буд ба гурӯҳи асосии варзишгароне ки иштирок карда истоданд. боз ҳам сурати баланди касб кардаи ҳар кадоме аз ин варзишгарон ҳамин ҳоло дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумост. иштирокчии дигаре ки аз Узбекистон намояндагӣ мекунад, ҳоло бо сурати баланд ҳаракат дорад. таҳти рақами 45 Анна Куликова аз кишвари Узбекистон дар сабқатҳо иштирок карда истодааст. гурӯҳи варзишгарони Эрон ҳам сершумор ҳастанд. ман болотар ишора кардам ки аз ин кишвар дар сабқатҳо читавре мо аз ибтидо шоҳид шудем 5 нафар сафарбар шуда буданд ва ҳамаи онҳо дар ҳайати гурӯҳи пешсаф ҳоло барои муайян кардани яке аз мавқеъҳои беҳтарин дар анҷом талошу муборизаи худро давом медиҳанд. баъзе вақт чунин ба назар мерасад ки таваҷҷӯҳ ба намояндаҳои кишвари Ветнам камтар аст, аммо ногуфта намонад ки дар ҳайати ин тим қаҳрамони соли 2018 Нгуен Тхитхат имрӯз сабқат мекунад ва дар баробари ӯ инчунин иштирокчиёни дигар ҳам ҳастанд. дар умум 5 нафар аз Ветнам ва 4 нафари онҳо насаби Нгуен доранд. ин насаб бисёр маъмул аст дар кишвари мазкури Осиёи ҷанубӣ ба он хотире ки албатта ин суханҳоро ман ба он хотир гуфта истодам ки ба риштаҳои дигари варзиш аз ҷумла ба футбол ҳам агар шумо таваҷҷӯҳ кунед, бинандагони гиромӣ, пас метавонед аслан насаби чунин насабро миёни варзишгарони кишвари Ветнам зиёд пайдо намояд. ва бубинед ки ҳатто аз 5 иштирокчии тими мазкур имрӯз дар сабқатҳо 4 нафарашон насаби Нгуен доранд. аз эҳтимол дур нест ки шояд ин гурӯҳи варзишгарони бону аз кишвари Ветнам аслан гӯем аъзои як оилаи бузург ҳам бошанд. яъне бевосита апаву хоҳар не, балки аз як оилаи бузурги Нгуенҳо намояндагӣ кунанд. теъдоди иштирокчиён аз ин тим ҳам кам нест, яъне 5 нафар. ин бисёр ҳайати пурқувват мебошад. албатта инҷо мубориза миёни ҳайатҳо нест ё миёни гурӯҳҳо нест, бинандагони гиромӣ. ҳарчанд дар тарҷумаи русии ҳамин бахши сабқатҳо дар риштаи велосипедронӣ калимаи гурӯҳӣ истифода бурда мешавад. аммо инҷо ман бояд ишора кунам ки сабқатҳои гурӯҳӣ ҳамон ҳолате дида мешаванд ки дар мусобиқаҳои гӯем сатҳи баланди мисли миқёси Тур де Франс ҳастанд, Vuelta ҳастанд ё ин ки Ҷиро ди Италия, чунин ҳолатро мебинем ки аслан онҷо мубориза бо иштироки гурӯҳҳо сурат мегирад ва дар лаҳзаи охир онҳо пешсафи асосии худро гӯем чунин ҳолатеро ба вуҷуд меоранд ки пешсафи асосии онҳо аввалин шуда ба хатима расад. пайваста ӯро ҳифз мекунанд аз боду шамолу дигар чизҳо. дар рафти рақобат дар марказ гирифта кӯшиш мекунанд ба ӯ вазиши шамол камтар бошад, қувваи худро ӯ камтар сарф кунад ва дар нуқтаи расидан ба финиш ӯро озод мекунанд, ба дастаҳои дигар халал мерасонанд то ин ки ӯ аввалин шуда ба хатима расад. аммо инҷо ҳарчанд дар ҳайати дастаҳо мо теъдоди муайяни иштирокчиёнро мебинем, лек мубориза аслан бинандагони гиромӣ имрӯз миёни иштирокчиён ба таври инфиродӣ сурат мегирад. албатта онҳо метавонанд дар ҷароини ин сабқатҳо хело зиёд ба якдигар кӯмак расонанд, махсусан дар лаҳзаҳои ниҳоии ин рақобатҳо. аммо ногуфта намонад ки ҳунар ва маҳорати инфиродӣ ҳамоно нақши калидиро мебозад дар
бахши имрӯзаи сабқатҳо миёни бонувон. вано гуфта намонад ки ҳам ҷавонони то 23 сола ва ҳам бонувони яккачин албатта имрӯз дар сабқатҳо дар якҷоягӣ иштирок карда истоданд. аз эҳтимол дур нест ки он гурӯҳи варзишгароне ки каме қафо монданд, яъне ҳудуди 15 нафари дигар, мумкин як қисмашон аз идомаи сабқатҳо даст кашиданд ва қисми дигар бо тафовути назаррас ҳоло ҳаракат карда истоданд. чун аз қисми дигари шоҳроҳ агар шумо чанд дафъа ҳамон лаҳзаҳои ҳаракати варзишгарон ки ба пуррагӣ барои мо шумо нишон дода шуд аҳамият дода бошед, касе ҳаракат намекард, яъне маълум мешавад ки ё ба таври назаррас хело қафо мондаанд ё ин ки аз идомаи сабқатҳо аксари онҳо даст кашиданд. чун ин ҳолат ҳам мешавад. албатта барои мисол дар олимпиадаи гузашта дар ҷопон ҳамин гуна ҳолат буд. миёни бонувон дар сабқатҳои ин ришта 65 нафар оғоз карданд рақобатҳоро, вале танҳо 48 нафар ба хати марра омада расиданд. ано гуфта намонад ки дар анамон мусобиқаи болотар ишора кардаамон дар бозиҳои олимпии охирин аз миёни варзишгарони осиёӣ натиҷаи беҳтаринро боз ҳам қаҳрамони феълии он Ольга Забелинская нишон дод, намояндаи Ӯзбекистон, ки натиҷаи нуҳум буд. ва дар баробари ӯ инчунин иштирокчӣ аз ҷопон Эри Ёнамини натиҷаи 21-умро ба қайд гирифт. варзишгарони дигар бошад он қадар натиҷаашон хуб набуд. аз ҷумла Наъа Реум аз Кореяи ҷанубӣ 38-ум шуд. баъзе аз варзишгарони дигари осиёӣ мисли намояндаи Чин Сан Ҷиаҷун ва боз баъзе аз намояндаҳои дигар умуман ба хати марра омада нарасиданд. ҳаракати варзишгарон ҳамон тавре ки мебинед тавассути шоҳроҳи бохтар душанбе акнун давом доранд. ин маротиб ҳамин гуна гӯем дуруст хоҳад буд, чун аз самти дигар, аз самти баргашт ба душанбе қарор доранд ин варзишгарон. имрӯз ҳам чӣ тавре мебинед дар канорҳои роҳ як гурӯҳ аз сокинони кишвар баромаданд, ҳам аксу наворҳои хотиравӣ мегиранд аз ҷараёни чунин мусобиқаи баланд ва ҳамзамон бевосита дастгирӣ ҳам мекунанд варзишгарони иштирокчии сабқатҳои имрӯзаро. ва чӣ тавре яке аз иштирокчиён баъдан фикру назари худро дар мусоҳиба бо ҳамкорони мо ишора кард. ин бисёр хуш омадааст барои ӯ ва мегӯяд воқеан як фазои бисёр хуби баргузор шудани чунин мусобиқаи сатҳи баланд осиё, яъне дар Тоҷикистон эҳсос шуд ки чӣ гуна намояндагони касбу кори гуногун, сокинони оддӣ албатта ба ҷодаҳо баромада моро дастгирӣ мекарданд ва ин бисёр писандамон омад, гуфтанд онҳо. ва воқеан ҳам ин чиз барои ҳар як варзишгар албатта мақбул аст ки аз ҳунару маҳорат ва иштироки онҳо чӣ гуна гӯем истиқбол мегиранд. мухлисони оддӣ, тамошобинони оддӣ, ва ин бисёр фараҳбахш аст албатта барои онҳо.
тадриҷан варзишгарон ба дарвоза боз ҳам наздик меоянд ва ман ёдовар мешавам ки ҳамагӣ чанд муддат пештар аз он дарвозаи ҷанубии пойтахтро убур карда ба самти ақбаи фахробод тавассути шоҳроҳи душанбе бохтар ҳаракати худро шурӯъ карда буданд ва инак тақрибан 2 соати ҳаракати онҳо маҳз дар ҳамин масир сипарӣ шуд ва дида истодаем ки инак боз ҳам бармегарданд ва дар идома анамон километрҳои боқӣ мондаи рақобати имрӯза бевосита дар ҳудуди пойтахти кишвар сипарӣ мешавад. ногуфта намонад ки зимни баргашт ба наздикии бинои сирки давлатии пойтахти кишвар ҳамон масофаи тайкардаи варзишгарон яъне бонувон ба 94 километр баробар хоҳад буд ва баъд аз он боз километрҳои боқӣ монда тавассути гардише ки албатта кӯчаи Неъмат Қарабоевро ба кӯчаи Саъди Шерозӣ мепайвандад идома меёбад. баъд аз он ҳаракати варзишгарон боз тавассути хиёбони Абуалӣ ибни Сино ҷониби беморхонаи Қарияи Боло давом хоҳад ёфт. аз он ҷо тавассути хиёбони Исмоили Сомонӣ то ба дарвозаи ғарбии пойтахт ҳаракат мекунанд ва ҳамин тартиб нуқтаи баргашти онҳо боз ҳам тавассути хиёбони Исмоили Сомонии пойтахт бо гузаштан аз болои 2 эстакадаи бунёдшуда дар маҳаллаҳои 82 ва Қарияи Болои пойтахт давом хоҳад ёфт ки нуқтаи ниҳоии расиши онҳо ба финиш ҳамоно назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ майдони дӯстии пойтахт албатта ба ҳисоб меравад ва масири ҳаракати онҳо ҳамонест ки болотар ишора кардам. басо рамзист ки албатта ин сабқатҳо нуқтаи оғозаш майдони дӯстӣ аст ва ҳамчунин нуқтаи ҷамъбастии он майдони дӯстӣ яъне майдони дӯстии халқҳо ки дар воқеъ тоҷикистони азиз ҳам яке аз он кишварҳое ҳаст ки албатта бо сиёсати бисёр сулҳуҷӯёнаи худ дар миқёси дунё ба таври зарурӣ шинохта шудааст ва воқеан ҳам ин ҷиҳатро ҳамагон хеле хуб медонанд, дарк мекунанд. ва варзишгарон ҳам ки аз кишварҳои гуногуни осиёӣ ҷамъ омаданд басо рамзист ки маҳз дар назди ҳамин майдон ҳаракати худро шурӯъ мекунанд ва боз дар ҳамин ҷо онро ҷамъбаст менамоянд. ба софи дӯстии халқҳо шоири халқии Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода дар мавриди дӯстӣ чунин фармудаанд: то тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. дӯстро аз дӯст ҷонам фарқ кун, дӯсти пайванди ҷонро гум макун. дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. халқи олам дӯст бо мо гаштааст, ваҳдати халқи ҷаҳонро гум макун.
ногуфта намонад ки масофаи имрӯза 111 километр таъин шудааст, аммо дар сабқатҳои қоравӣ албатта бо дар назар дошти пешниҳодҳо аз ҷониби кумитаи тадорукот ин масофа метавонад дарозтар ё камтар аз ин ҳам бошад. ва ҳамчунин дар бозиҳои олимпӣ вақте мо шоҳид мешавем масофаҳои таъин мешуда ҳатто метавонад беш аз 200 километрро ҳам ташкил диҳад, чӣ барои занон ва чӣ барои мардум. ҳангоми пойгаҳои инфиродӣ дар шоҳроҳ албатта чунин ҳолатҳоро зиёд дидаем. аммо гуфта намонад ки дар мусобиқаҳои болтар зикр кардамон ки ба қатори силсилаи мусобиқаҳои бошукӯҳ дохил мешаванд, яъне Vuelta-и Испания, Giro d'Italia-и Италия ва ҳамчунин Тур де Франсияи Фаронса, ки аз 1 то 20 марҳилаи гуногун доранд. ҳар кадоме аз ҳамин марҳилаҳо бинандагони гиромӣ метавонад албатта масофае ки тай мекунанд варзишгарон аз 150 то 250 километрро ташкил диҳад, яъне бисёр тӯлонӣ ҳам ҳастанд баъзе аз онҳо. аз ин хотир варзишгарони ин ришта бисёр хуб бояд аз нигоҳи ҷисмонӣ тайёр бошанд. мано гуфта намонад ки баъзан вақт машқу тамринҳои онҳо бевосита дар гӯем шоҳроҳҳо не, балки дар ҳуҷраҳои муайяни ин шабу рӯз бо тамоми имкониятҳои зарурӣ фароҳам овардашуда мегузарад. яъне онҳо метавонанд бевосита дар толори варзишӣ истода дар дохили он ҷойҳои муайяне ки албатта барои чунин тамринҳо бунёд шудааст, бо истифода бурдан аз онҳо барои иштирок дар чунин сабқатҳои бисёр тӯлонии худро омода кунанд. ва ҳатто он ҷо аз рӯи маълумотое ки дастрасӣ мо шуд чунин техникаҳои зарури ҳам ҳаст ки ба таври зарурӣ суръат ва гӯем ҳамон баландии эҳтимолиро дар роҳҳо метавонад ба таври назаррас албатта таъмин кунад ва варзишгарон ҳамин минвол ҳаракати худро ба самти баландӣ дар ҳамон гуна ҳуҷраҳои махсуси тайёрӣ давом медиҳанд. ва ин аз як ҷиҳат хубам ҳаст ки ҳама вақт гӯем дар шоҳроҳ ҳаракат намекунанд, балки имкон доранд дар дохили толорҳои худ ҳам ба чунин кор машғул шаванд варзишгарон. се варзишгар аз кишвари Қазоқистон ҳоло ба навбат пешсафиро ба дасти худ гирифта ҳаракат мекунанд. аз паси онҳо инак як намояндаи кишвари Узбекистон ва як варзишгари дигар ки аз Эрон аст хело фаъол шуданд. дар баробари онҳо иштирокчиёни дигар ҳам ҳоло ҳаракатро давом дода истоданд. чизи муҳимтарине ки имрӯз дар сабқатҳо миёни бонувон дида мешавад, анамин гурӯҳи 25 нафарае ки ҳоло дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд, фарқ байнашон чандон зиёд нест. ин 10-20 метре ки мо шумо дида истодаем он қадар назаррас нахоҳад буд. ва ҳатто бубинед варзишгароне ки дар охир ҳамин ҳоло ҳаракат карда истоданд бо як суръатафзоии баланди худ метавонанд ба қисми миёна ё пеши қофилаи имрӯзаи варзишгарон албатта омада расанд. ва ҷолиб ин аст ки аслан дар сабқатҳо миёни мардон мо доимо чунин фарқро мебинем. аз тӯдаи умумӣ, аз пелотон доимо чанд гурӯҳ аз варзишгарон ҷудо мешаванд. онҳое ки ҳам собиқа ва таҷрибаи калон доранд ва ҳам суръати баланд зуд
баъд аз 10-20 километри масофа ҷудо мешаванд. аз паси онҳо боз гурӯҳи дуюми нисбатан дорои таҷрибаи хуб ҳаракат хоҳанд кард ва гурӯҳи боқимонда ба пелотон часпида ҳамин гуна ҳаракати худро давом медиҳанд. ки ин шояд фарқи назаррас дар сабқатҳо миёни бонувон ва мардонро нишон диҳад ба он хотире ки чунин як ҳолатро агар шумо бубинед дар рӯзҳои қаблӣ ҳам бештари вақт бонувон дар якҷоягӣ тақрибан ҳаракат мекарданд. мардон бошад хело бо тафовути назаррас аз якдигар, яъне дар назар дорам махсусан пешсафонро мегузаштанд аз гурӯҳи боқимонда ва иштирокчиёни дигар танҳо гӯем бо натиҷаҳои бисёр паст ба хати марра омада мерасиданд. аммо бонувони имрӯза ки маълум мешавад ҳамагӣ довталабон ҳастанд баҳри пирӯзӣ, ҳаракатро ҳоло хело хуб ба роҳ мондаанд ва дар якҷоягӣ ҷониби марра муборизаро давом дода истоданд. вале гуфта наметавонам ки ҳамин чизро то ба охир онҳо нигоҳ медоранд ё на, ба он хотире ки махсусан албатта мумкин аст дар 10 километр ё 5 километри охир чунин фарқам миёни бонувони иштирокчӣ ба вуҷуд ояд. устувориву матонате ки ҳар кадоме аз ин бонувон доранд албатта шоистаи таҳсини офарин хондани ҷудогона аст. на ҳар як кас метавонад ин гуна масофаи тӯлонии таъин шуда, яъне 111 километрро бо ин шикебоиву сабурӣ тай кунад ва дар воқеъ ҳоло чизе аён нест миёни ин ду гурӯҳи варзишгароне ки дар якҷоягӣ албатта ҳаракат карда истоданд натиҷаи беҳтаринро кӣ ба қайд мегирад. ма наметавонем бигӯем ки ягон нафари онҳо як гӯем бартарии муайяни худро ҳам дорад дар қиёс бо дигарон, чун болтар дар мавриди натиҷаҳои Сумайя Яздонӣ ва Нугуен Тхитхат ишора кардам, аммо ногуфта намонад ки дар ин байн албатта тӯли чанд соли охир онҳо дар мусобиқаҳои дигар натиҷаҳои назаррас надоштанд. аслан худи ин гуна мусобиқаҳо набуд ва мо дуруст баҳо дода наметавонем ки ҳолати ҷисмонӣ ҳар кадоме аз ин варзишгарон дар кадом ҳолат қарор дорад ва чӣ гуна тайёриҳо сипарӣ шуданд ки барои расидан ба натиҷаҳои баландтарин ба онҳо кӯмак намояд. дар ҳамин хотир фикр дорам ҳоло муборизаро бисёр тӯлонӣ ва ҷиддӣ пеш мебаранд бонувон ва танҳо дар метрҳои охир шояд мо тафовути андакеро байни иштирокчиёни имрӯза бубинем. Бубинед, лаҳза ба лаҳза як варзишгари ҷудогоное пайдо мешавад ки мехоҳад бо суръати баландтар ҳаракат кунад ва варзишгаронро бо ин таҳрик медиҳад.
қаблан чунин як ҳаракати варзишгари кишвари Узбекистон ба назар расид. рости ман гумон кардам ки баъд аз дар ибтидои ҳаракати худ чандон суръати баландро касб накардани бонувон дар идома ҳам чунин ҳолат дида мешавад, аммо на, бубинед баръакс ҳангоми баргашт онҳо суръаташон хеле хуб ба назар мерасад ва ногуфта намонад ки варзишгарон албатта хеле хуб медонанд ки чӣ гуна қувваи худро баробар тақсим кунанд дар тӯли анамин 111 километр ва ин аз нигоҳи тактикӣ барояшон бисёр муҳим аст, чун бояд онҳо ба таври зарурӣ нерӯ дошта бошанд дар лаҳзаҳои поёнии сабқат, махсусан ҳамон 1 километри боқӣ мемонда ба хати марра ки бо суръатафзоияшон натиҷаи беҳтареро барои худ таъмин кунанд. албатта ҳама чиз дар ин байн аз анамин омодагии хуби ҷисмонии онҳо вобастагӣ хоҳад дошт. хуб, боло аз миёни варзишгарони пешсаф намояндаи кишвари Тайланд ба назар мерасад ки хело суръати баланд касб карда аввалин шуда мумкин аст гардиши дар пеши истодаро албатта убур кунад. гуфта намонад ки дар мавриди варзишгарони кишварҳои дигар мо хело истода гузаштем, аммо аз кишвари Тайланд ҳам имрӯз иштирокчиён ҳунарнамои бисёр хуб нишон дода истоданд. 4 нафар ҳузур доранд: Пхеддарин Сомбат, Батрия Чанипорн ва ҳамчунин Камонрада Хаоплот бо ҳамроҳии Натануан Монтакеев. беш аз 94 километри масофа инак сипарӣ шуда аз ҷониби ин варзишгарон ва ҳоло акнун намояндаи кишвари Тайланд хело хуб ҳаракат карда истодааст. ҳамон бартарие ки болотар ба даст овард онро нигоҳ медорад. аз паси ӯ бошад ҳамин лаҳзаҳо гурӯҳи дигари варзишгарон таъқибро давом дода истодаанд. дар баъзе аз бахшҳои дигари риштаи велосипедронӣ, бинандагони гиромӣ, агар шумо аҳамият дода бошед, мусобиқаҳои таъқибӣ ҳам ҳаст. махсусан ин мусобиқаҳо дар трек сурат мегиранд, дар майдонҳои болопӯшидаи варзишӣ, дар толорҳои болопӯшидаи варзишӣ, ва он ҳам бисёр ҷолибу диданӣ аст. аз нигоҳи сабқатҳо, пойгае ки ба назар мерасад, бисёр гӯем рақобати хубу диданиро онҳо пешниҳод мекунанд. Чанипорн Батрия варзишгари пешсаф аз кишвари Тайланд. чанд лаҳза пештар аз ин албатта барои мо шумо ҳам нишон дода шуд ва ҳамзамон бо ин акнун бубинед гурӯҳи варзишгарони кишвари Ветнам ҳам ҳоло хело фаъол шуданд ва дар якҷоягӣ ин чаҳоргона акнун бартариро ба дасти худ гирифтаанду ба пеш ҳаракат мекунанд. таи солҳои охир бо бунёди бинову иншоотҳои гуногуни замонавӣ пойтахти кишварамон албатта симои худро тадриҷан дигар карда истодааст ва воқеан баъзу зебову диданӣ ҳам шудааст. гӯем душанбеи нозанин муболиға нахоҳад буд. хуб, иштирокчӣ аз кишвари Тайланд каме акнун қафо мемонад. Чанипорн Батрия.
намояндаи кишвари ветнам бошад, ҳоло паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам қарор доранд. аз паси онҳо бошад варзишгарони Эрону Қазоқистону Узбекистон хело фаъол шуданд ва дар якҷоягӣ кӯшиши онҳоро ҳоло мебинем барои гузаштан аз намояндаҳои ветнам. Но гуфта намонад ки имрӯз як варзишгари кишвари Муғулистон ҳам хело ҳунарнамояш хуб ба назар мерасад. Солонго Сернинелхам ягона варзишгари ин кишвар дар сабқатҳои имрӯза аст ва боз дар баробари ӯ Приятна Делия Аустиния аз кишвари Индонезия ки болотар дар мавридаш албатта ҳарф задем. боз ҳам аз паҳлӯ гузариши яке аз варзишгарони дигари кишвари Таиланд ба назар мерасад ва аз паси ӯ чӣ тавре мебинед иштирокчии дигар ки таҳти рақами 8 дар мусобиқа номнавис шудааст, Райҳон Дориён аз кишвари Эрон ҳаракатҳояш хуб ба назар расид. читавре ман болотар ишора кардам, ҳаракати минбаъдаи варзишгарон баъд аз убур кардани кӯчаи Неъмат Қарабоев тавассути хиёбони Абу Али ибни Сино бояд идома ёбад. ҳамин тартибам ҳоло ҳаракати варзишгаронро дида истодаем. иштирокчии навбатие ки ҳоло дар маркази таваҷҷӯҳи мо аст, Сомрат Пхеддарин ба ҳисоб меравад, намояндаи кишвари Таиланд ки болотар дар мавридаш гуфтем. ва нуқтаи баъдии гардише ки ҳаст тавассути албатта эстакадаи дар маҳаллаи қарияи болои пойтахт бунёд шуда ба самти чап ва самти дарвозаи ғарбии пойтахт онҳо ҳаракатро давом медиҳанд ва баъдан зимни баргашт боз ҳам тавассути анамин шоҳроҳ аммо аз самти дигари он масофаи таъиншуда бояд гузарад барои варзишгарон ва онҳо ҳам хело талош карда истодаанд то ин ки дар ниҳояти кор барои мо шумо як пойгаи бисёр хубу ҷолиб ва диданиро пешниҳод кунанд. намояндаи кишвари Таиланд ҳамон тавре болотар ишора шуд, мавқеи пешсафии худро ҳифз кардааст токунун ва аз паси ӯ иштирокчиёни дигар ҳоло ҳаракат мекунанд. ногуфта намонад ки таи солҳои қаблӣ ҳам ин ё он мусобиқаҳои гуногуни байналмилалиро Тоҷикистон мизбонӣ мекард, аммо аксари онҳо мусобиқаҳои гӯем дар чунин сатҳ набуданд ва ҳамчунин бо фарогирии чунин теъдоди зиёди варзишгарон ва кишварҳои гуногуни осиёӣ ҳам набуд. аз ин хотир барпо кардани чунин сабқатҳои бисёр хубу диданӣ оид ба риштаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ имкон медиҳад таи солҳои баъдӣ боз ҳам федератсияву ниҳодҳои дигари дахлдори мо барои пазироӣ кардан аз чемпионатҳои дигари муҳими қоравӣ дархост пешниҳод кунанд ва баъд аз баррасӣ кардани чунин пешниҳодҳои ҷониби мо ниҳодҳои дахлдори осиёӣ кӯшиш мекунанд бо дар назардошти ба эътибор гирифтани таҷрибаи қаблии мо, яъне аз ҷумла дар пазироӣ ва мизбонии мусобиқаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ ин гуна эътимоду бовариро намоянд ва имкон диҳанд ки Тоҷикистон боз макони баргузории сабқатҳои дигари байналмилалӣ гардад ва ин албатта боз барои рушди соҳаҳои дигари варзиши кишвар
заминаи асосиро метавонад фароҳам ҳам орад. гурӯҳи варзишгарон хело ҷафс ва наздик ба якдигар ҳаракат карда истоданд. албатта ба онҳо иҷозат дода намешавад ки бо ёрии дастони худ монеа эҷод кунанд ва ё халал расонанд ба иштироки варзишгарони дигар ва ё бо дастони худ пеши роҳи ҳарифро бигиранд. Аммо он гурӯҳи варзишгароне ки ҳоло аз қафо ҳаракат карда истоданд, онҳо ҳам чандон моил нестанд ки бо суръати баланд аз канор гузашта гӯем ба пеш бароянд ва гӯем яккатозӣ намоянд дар сабқатҳо. чун дида истодаем ки бонувон чунин ба назар мерасад ки имрӯз ба хулосае расиданд, дар якҷоягӣ аксари масофаро тай мекунанд ва танҳо дар лаҳзаи расидан ба хатти нуқтаи ниҳоӣ марра бояд ҳамагон беҳтарин гӯем ҳамон сифати спринтерии худ, яъне суръатафзоии худро дар ҳамон лаҳзаҳо нишон диҳанд. аз эстакадае ки дар маҳаллаи 82 пойтахт бунёд шудааст, инак мегузаранд варзишгарон, аммо ёдовар мешавам ки зимни баргашт боз ҳам ба онҳо лозим меояд ҳамин ду эстакадаро дигар бора гӯем баромада фароянд. ин чандон мушкил нахоҳад буд бо дар назар дошти оне ки баландиёи он қадар зиёд ҳам нест. аз ҷониби дигар ҳанамин баландӣ мебаромадаи онҳоро баъдан нишебие ки дар пеш аст боз ҷуброн ҳам мекунад. агар он ҷо каме суръаткоҳӣ шавад, инҷо баръакс боз метавонанд бо тезтар кардани ҳаракати худ онро рӯпӯш намоянд, яъне ҳамон сонаҳои талафёфтаро дар назар доранд. каме суръати варзишгарон боз ҳам коҳиш ёфт. дар лаҳзаҳои қаблӣ ҳангоми вуруди онҳо ба ҳудуди пойтахт тавассути дарвозаи ҷанубӣ, агар шумо аҳамият дода бошед, хело чобуктару бо суръаттар буданд онҳо, лек ҳоло каме чун як ҳолати оромона ҳаракат кардани онҳо дида мешавад. шояд ин ҳамон оромӣ пеш аз гӯем давраи муҳими сабқат бошад ва он хотире ки мехоҳанд ин марҳилаҳоро оромона сипарӣ кунанд ва танҳо баъдан мову шумо зимни баргашти онҳо аз дарвозаи ғарбии пойтахт ҳаракати беҳтару хубтар ва бо суръаттари ин варзишгаронро мебинем. хуб, варзишгар таҳти рақами 16 аз ҳайати Таиланд Сомрат Пхеддарин ба ишора ба ҳамтимони худ ки дар нақлиёт албатта дастаро ҳамраҳӣ карда истоданд хоҳиш кард ки ба ӯ об диҳанд ва ин хоҳиши ӯ дар зудтарин фурсат албатта иҷро мешавад.
акнун камубеш боз ҳам суръати баландро касб кардани бонувон ба назар мерасад. аз ин ба баъд дигар онҳо ҳуқуқ надоранд ба қафо мондану гӯем каме фориғболӣ кардан дар ҷараёни сабқати имрӯза, чун ба нуқтаи ниҳоӣ ҳам баъд аз чанд лаҳзаи дигар бояд бирасанд ва баъд аз ин чанд гардиши муҳиме ки ҳаст, ин бисёр муҳим хоҳад буд аз нигоҳи тактикаи ҳаракати варзишгарон дар сабқатҳои имрӯза. дар якҷоягӣ гурӯҳи варзишгарони тими қазоқистон акнун ҳоло пешсафиро дар тӯдаи мазкур албатта ба дасти худ гирифтанд ва имрӯз шонси бисёр хуб аст барои намояндаҳои ин кишвар, то ин ки аввалин маротиба дар қаҳрамонии осиё миёни бонувон тавонанд як варзишгаро аз ин кишвар албатта қаҳрамони осиё кунанд. чӣ тавре ман болотар ишора кардам, танҳо як варзишгар дар сабқатҳои инфиродӣ дар шоҳро аз ин кишвар тавонистааст соҳиби нишони биринҷӣ ва нуқра шавад. Инам солҳои 2009 ва 2010 буд ва то кунун дигар намин беш аз 10 соли охир ягон варзишгари кишвари қазоқистон натавониста буд дар осиё унвони қаҳрамониро ба даст орад. имрӯз шонси бисёр хуб доранд онҳо. ҳайат ҳам бисёр мукаммал аст, иштирокчиёни арзанда ҷалб шуданд ва то расидан ба хати марра ҳам чандон вақти зиёд боқӣ намонд. аз ин ба баъд суръати бисёр баланди иштирокчиёнро мо шумо боз ҳам хоҳем дид ва онҳое муваффақ мешаванд ки акнун нерӯи худро, қувваи худро ба таври зарурӣ тавонистанд тақсимбандӣ карда барои убур кардани ин масофа албатта барномарезии дурусту саривақтӣ таҳия намоянд. инак аз эстакадаи дар маҳаллаи 82 пойтахт бунёдшуда убур карда гузаштанд варзишгарон. масофа то рафт камтар боқӣ мемонад. намояндаҳои кишвари Эрон ҳам фаъол мешаванд. имрӯз барои онҳо ҳам шонси бисёр хубе аст то дар сегонаи беҳтаринҳо мавқеи худро муайян кунанд. ногуфта намонад ки ду гурӯҳи варзишгарон имрӯз ба таври ҷудогона баҳогузорӣ мешаванд. он варзишгароне ки дар сабқатҳо миёни ҷавонони то 23 сола иштирок мекунанд ва ҳамчунин гурӯҳи дигар албатта он бонувоне ҳастанд ки дар сабқатҳо байни бонувони якачин иштирок карда истодаанд. хуб, боз ҳам эстакадаи навбатие ки убур карда мешавад дар маҳаллаи 82 пойтахт гуфтем болотар убур шуда буд ва акнун дар маҳаллаи қараболои пойтахт ҳам бунёд шуда инак убур мешавад ва хело наздик ҳам омада истоданд ба нуқтаи гардиши муҳиме ки дар пеш онҳоро интизор аст. тавассути хиёбони Исмоили Сомонии пойтахт ҳаракати варзишгарон ҳамин лаҳзаҳо идома меёбад ва баъд аз чанд лаҳза онҳо ба хиёбони Абу Абдулло Рудакӣ мегузаранд ва он ҷо дигар масофа то ба хати марра тақрибан 1 километри дигарро ташкил хоҳад дод. иштирокчиён албатта зиёд ҳастанд, вале ногуфта намонад ки як гурӯҳ аз иштирокчиёни боқӣ монда хело қафо монданд аз он гурӯҳи варзишгарони пешсаф. дар умум 40 нафар имрӯз дар лаҳзаи оғоз ҳузур доштанд, вале ҳоло ҳудуди 25 нафари онҳо дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. бисёр муҳим хоҳад буд ҳамин лаҳзаҳои ҳаракат барои ҳар кадоме аз ин варзишгарон ва намояндаҳои кишвари қазоқистонро бубинед чӣ гуна бо боварӣ пешсаф ҳастанд. аз паси онҳо варзишгарони кишвари Узбекистон ва дар ҳамин байн намояндаҳои кишвари Ветнаму Эрон бошад дар марказ қарор доранд. варзишгарони кишвари Таиланд хело қафо монданд ва болотар боз дидем ки яке аз онҳо ҳатто аз саф берун ҳам шуд. иштирокчиёни дигар ҳоло он қадар ҷуръат ва гӯем хоҳиши бештари
дар сафи пеш қарор доштанро надоранд аз варзишгарони кишвари Тайланд. инчунин намояндаи кишвари Индонезия ҳам он қадар фаъол нест ва дар баробари ӯ варзишгари Амороти Муттаҳидаи Араб ӯ низ каме қафо мемонад аз пешсафон. сабқатҳоро имрӯз дар сатҳи бисёр хуб ва арзанда акнун ҷамъбаст карданӣ ҳастанд. бонувон лаҳзаи охир бисёр ҷолибу диданӣ хоҳад буд ки чӣ гуна онҳо сӯи марра, сӯи нуқтаи ниҳоӣ ҳаракат мекунанд. басо аламовар мешавад албатта барои бештаре аз онҳо дар ниҳояти кор аз шоҳсуфраи ифтихорӣ маҳрум мондан. 1 километри дигар боқӣ монд то расидан ба хатти марра ва муборизаи бисёр ҳам ҷиддӣ. инҷо чӣ тавре мебинед намояндаҳои кишвари Қазоқистон 3 нафар пешсаф ҳастанд, вале аз канор 2 намояндаи кишвари Ветнам дар якҷоягӣ ба пеш мебаранд. Нгуен Тхит-Хат қаҳрамони Осиё дар соли 2018 ҳоло акнун пешсафиро ба дасти худ гирифт ва дар паҳлӯи ӯ инчунин як ҳамватанаш ҳаст ва маҳз онҳо имрӯз бояд акнун боз ҳаракатро давом диҳанд. на ба ҳар ҳол Нгуен Тхит-Хат ба пеш мебарояд. ҳамватани ӯ каме қафо монд. иштирокчиёни дигар аз Қазоқистону Эрон таъқиби ин варзишгарро давом медиҳанд. ҳамчунин варзишгари кишвари Индонезия ҳам фаъол шуд ва инак аз канорҳо як варзишгари кишвари Узбекистонро мебинем ки хело ба пеш мебарад, яъни Накускова ва дар ниҳояти кор Нгуен Тхит-Хат ҳоло мавқеи пешсафиро нигоҳ медорад. ӯ қаҳрамони ҷадиди Осиё мешавад. хело кам иттифоқ афтодааст ки як нафар дар Осиё 2 дафъа пайдар ҳам қаҳрамон шавад. аммо Нгуен Тхит-Хат ба ин кор имрӯз ноил гардида истодааст. ӯ қаҳрамони ҷадиди сабқатҳои қоравӣ дар Осиё дар ин риштаи варзиш шуд ва баъд аз ӯ 2 намояндаи кишвари Қазоқистон ба хатти марра омада расиданд ки яке аз онҳо Муҳаббат Умедҷонова ва дигаре Рината Султонова буд. баъд аз чанд лаҳза бинандагони гиромӣ, акнун мо шуморо маросими ҷоизаспорӣ ҳам бо иштироки бонувон интизор аст ва он ҷо беҳтаринҳоро боз ҳам якҷо қадрдонӣ хоҳем кард. дӯстони гиромӣ ва бинандагони азизу арҷманди мо инак боз ҳам бармегардем ба идомаи гузориши худ аз ҷараёни сабқатҳои велосипедронӣ ки дар доираи қаҳрамонии Осиё сурат гирифта истодааст ва чанд лаҳза пештар аз ин ҳамон тавре ки шумо шоҳид шудед, сабқатҳо миёни бонувон, ҳам бонувони Якачин ва ҳам бонувони ҷавони то 23 сола ки оғози ҳаракати онҳо дар якҷоягӣ буд хотима ёфт ва инак маросими ҷоизаспорӣ ҳам шурӯъ мешавад ва дар маросими ҷоизаспорӣ ман бояд барои шумо диҳам ки ба 2 гурӯҳ ба таври ҷудогона медалҳо тақдим мегардад. ҳам ба бонувоне ки дар сабқатҳо ба ҳайси бонувони Якачин иштирок карданд ва ҳам ба бонувоне ки байни ҷавонони то 23 сола имрӯз ҳунарнамоӣ карданд. хуб, миёни ҷавонон дар умум 12 нафар буд. миёни бонувони гӯем бузургсол 23 нафар ба хатти марра расиданд. боқӣ монда иштирокчиён ба хатти марра омада нарасиданд ки теъдоди умумии онҳо ба 5 нафар албатта теъдодашон мерасад ва ҳоло меҳмонони ифтихорӣ даъват карда мешаванд барои супоридани тӯҳфаҳо ба варзишгароне ки имрӯз дар сабқатҳо иштирок карданд. ва инак акнун бевосита худи он иштирокчиёне ки дар сабқатҳои имрӯза қаҳрамонони асосӣ буданд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват мешаванд. ҳамон тавре болотар ишора кардам, бояд бигӯям ки дар сабқатҳои имрӯза миёни бонувон 3 нафаре ки ҷоизадор шуданд ба таври зайл ҳастанд. Нгуен Тхит-Хат аз кишвари Ветнам соҳиби медали тилло шуд ва 2 варзишгар аз кишвари Қазоқистон Муҳаббат Умедҷонова ва Анжела Салавиёва тавонистанд сазовори нишонҳои нуқра ва биринҷии ин мусобиқа шаванд мутаносибан ва ҳар се онҳо ибтидо ба шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват мешаванд. махсусан ҳаракатҳои Нгуен Тхит-Хат фикр дорам таваҷҷӯҳи шуморо ҳам зиёд ба худ ҷалб кард. ин бонуи ветнамӣ дар лаҳзаҳои охир хело оли ҳаракат намуд. суратафзоии баланди ӯро дидем дар лаҳзаи охир ва махсусан ҳамин 1 километри охир бо бартарии куллии ӯ сипарӣ шуд ва дар баробари ӯ инчунин ҳамватани дигараш ҳам каме талош кард. Буйтхи син, вале ӯ баъдан аз варзишгарони дигар қафо монд.
нун гуфта намонад ки дар маҷмӯъ ҳам миёни ҷавонони то 23 сола ва ҳам миёни бонувони Якачин дар умум 40 нафар ба сабқатҳои имрӯз пардохтанд ва чӣ тавре аз рӯи нишондиҳандаҳои варзишӣ онҳо бармеояд ба хати марра 23 нафар миёни занони Якачин ва 12 нафар миёни ҷавонони то 23 сола ба хати марра расиданд. Яъне дар умум 35 нафар ва 5 нафар бонувон то ба хати марра омада нарасиданд ки мутаассифона миёни онҳо варзишгарони кишвари мо ҳам ҳастанд. аз чӣ бошад ки дар рӯзи навбатии рақобатҳо ҳам бонувони мо ҳадди ақал то ба хати марра ҳам омада расида натавонистанд. инак даъват мешавад нахуст ба шоҳсуфраи ифтихорӣ варзишгари кишвари Қазоқистон ва дар баробари ӯ ному насаби он бонувони дигаре ки тавонистанд имрӯз соҳиби ҷоизаҳо шаванд ба сами шумо расонида мешавад. Анжела Соловьёва аз кишвари Қазоқистон, Муҳаббат Умедҷонова боз ҳам аз ҳамин кишвар ва Нугуен Тхерт аз кишвари Ветнам имрӯз 3 нафаре буданд ки миёни бонувон натиҷаи аз ҳама беҳтарро ба қайд гирифтанд. To the third place, Anjela Solovyova, Kazakhstan. Ҷои сеюм ба насиби Анжела Соловьёва, Қазоқистон. инак тӯҳфаҳо албатта ба тартиб ҳамон тавре ки маълум аст аз варзишгаре ки натиҷаи сеюмро ба қайд гирифт оғоз мешавад тақдим кардани онҳо. Махаббат, Казахстан. дастаи гулчанбари махсус ва медали биринҷӣ ба ӯ тақдим карда шуд. ҷои дуюмро имрӯз Муҳаббат Умедҷонова нишон дод. байни Муҳаббат Умедҷонова ва Нугуен Тхерт он қадар фарқи зиёд нест, шояд ҳамагӣ 1 сония ва каме бештар аз он бошад, аммо ҳамин чиз кифоя буд то ин ки Нугуен Тхерт қаҳрамон шавад ва имрӯз бори дуюм ин варзишгар бояд ёдовар шавам ки қаҳрамони Осиё мешавад. қаблан соли 2018 ба ҳамин натиҷа ноил шуда буд ин бонуи ветнамӣ. бисёр шоистаи аҳсану офарин хондан аст ин натиҷа 111 километрро дар муддати каме бештар аз 3 соат тай кард ва инак пироҳани ифтихориро ҳам бори дигар метавонад бо як ҷаҳон ифтихору шарафмандӣ ба бар намояд Нугуен Тхерт. инчунин ба ғолибони сабқатҳои имрӯза тӯҳфаҳои махсуси хотиравӣ ки аз ҷониби дастандаркорон омода шудааст тақдим мегардад ба нишони рамзи албатта кишвари мизбон. ва баъд аз чанд лаҳза мо шумо дар идомаи маросими ҷоизаспорӣ боз ҳам шоҳиди аксбардории таърихии варзишгарон ва меҳмонони ифтихорӣ мешавем ва баъдан суруди миллии кишвари ветнам ба шарафи пирӯзии Нугуен Тхерт садо медиҳад. суруди миллии ғолиб Вьетнам.
Congratulations. Muborak boshad. читобра мебинед, тафовут дар масофае ки тай карда шуд байни ин се варзишгар чандон бузург нест, аммо бо вуҷуди ин то сония чанде фарқҳо буданд ва ба ин тартиб нугӯянд хитхат тавонист унвони қаҳрамониро дар сабқатҳои осиё оид ба велосипедронӣ ба даст орад.